12 сентябр асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои ифтитоҳ ва гузоштани санги асоси як қатор иншооти таъйиноташ гуногун ва шиносоӣ бо вазъи соҳаи кишоварзӣ бо сафари корӣ ба вилояти Суғд ташриф оварданд. Сафари кории пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз ноҳияи Айнӣ оғоз гардид. Дар фурудгоҳи муваққатии мавзеи Саратоғи ноҳияи Айнӣ сарвари давлатро роҳбарият ва фаъолони вилоят самимона истиқбол гирифтанд. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон нахуст дар мавзеи Саратоғ ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Талко Флюоридро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. Зимни шиносоӣ бо раванди истеҳсолот иттилоъ дода шуд, ки корхонаи мазкур дар майдони 9 гектар бунёд гардида барои анҷоми корҳои сохтмонӣ ва васлу насби технология $10 миллион амрикоӣ харҷ гардидааст. дастгоҳу таҷҳизоти истеҳсолкунандаи консентрати флюорид истеҳсоли ҷумҳурии мардумии Чин буда, мутахассисон васлу насби онро дар муҳлати кӯтоҳ пурра ба анҷом расонидаанд. Тавре таъкид гардид, коргарони корхонаи Талко Флюорид дар самти идоракунии технология ва истеҳсоли консентрати флюорид таҷрибаи ғанӣ дошта, дар татбиқи ҳадафи чоруми миллӣ саноатикунонии бо суръати мамлакат аз роҳу усулҳои муосир, ки бозори ҷаҳонӣ онро талаб мекунад, истифода бурда тавлиди маҳсулоти рақобатпазирро роҳандозӣ менамоянд. Иқтидори ин корхонаи саноатӣ дар самти истеҳсоли консентрати флюорид дар як шабонарӯз дар навбати аввал аз 100 то 120 тоннаро ташкил дода, баъди татбиқи пурраи лоиҳа ин нишондод ба 200 тонна баробар мешавад. Айни замон дар корхонаи нафтасиз 120 нафар сокини маҳаллӣ бо ҷои кору маоши хуб таъмин гардидааст, ки аз ин 30%-ашро занону духтарон ташкил медиҳанд. ба сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ дода шуд, ки бо татбиқи пурраи лоиҳа ё худ ба кор даровардани иқтидорҳои нав дар ин корхона шумораи кормандон ба 240 нафар расонида мешавад. Тибқи маълумоти масъулон дар корхонаи мазкур, дар асоси лоиҳа бояд 3 партовгоҳи истеҳсолӣ бунёд карда шавад. Айни замон бо ба инобат гирифтани иқтидори мавҷуда як партовгоҳ мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифта, амбори ҷамъоварии ашёи хом ҳам бо ғунҷоиши 15 000 тонна маъдани флюорид дар масоҳати 3 гектар бунёд гардидааст. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни суҳбат бо масъулон ва кормандони ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Талко Флюорид дастур доданд, ки ба истихроҷи самараноку оқилонаи захираҳои табиии ин мавзеъ аҳамияти аввалин дараҷа зоҳир намоянд. Таъкид гардид, ки бунёди чунин иншооти бузурги саноатӣ дар рушди иқтисодиёти мамлакат муҳим мебошад, зеро дар ин замина ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти саноатӣ афзоиш меёбад. Ашёи хом ё худ маъдан аз масофаи 23 километр аз кони Қазноқ ба ин корхона оварда шуда мавриди коркард қарор мегирад. Дар ин мавзеъ боз ду кони дигар мавҷуд аст, ки дар натиҷаи гузаронидани корҳои ҷустуҷӯии геологӣ имкон аст нишондиҳандаҳои истеҳсолӣ боз ҳам афзун гардад. Ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Талко Флюорид дар самти содироти маҳсулот аллакай бо ширкатҳои бонуфузи ҷумҳурии Ӯзбекистон ва ҷумҳурии Қазоқистон шартномаи ҳамкорӣ ба имзо расонидааст. барои кулли кормандони гурӯҳи корхонаҳои Талко хурсандиовар аст, ки бо иштироки сарвари давлат ҳамон президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои муаззами миллат як корхонаи дигари нави истеҳсолӣ ба кор дода шуд. ин корхона дар ҳошияи эълони ҳадафи чоруми стратегии кишвар, ки саноатикунонии кишвар мебошад, як дастоварди арзандае мебошад. ашёи хоми ин корхона аз дурии 23 километр аз кони Қазноқи Миёнат дастрас карда мешавад. то имрӯз мо зиёда аз 8000 тонна ашёи хом ба амбори корхона ворид намудем. асосан маҳсулоти корхона истифода мешавад дар ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Талко Chemical, харидори асосии консентрати флюорид мебошад. лозим ба қайд аст, ки харидорони маҳсулот дар кишвари ба мо дӯсту ҳамсоя Ӯзбекистон харидорҳои худ дорад. мо аллакай шартномаҳои маслакӣ ҳастем бо 3 ширкати ин кишвар барои содир кардани ин маҳсулот, ҳам маҳсулоти сангиш ва ҳам консентрат.
پس از به کار درآوردن کارخانه تالکو فلوریت سرور دولت محترم امامعلی رحمان در موضع کنچوچ ناحیه عینی با رفت کارهای ساختمانی در جمعیت سهامی پوشیده تالکو گولد شناس شدند. عین زمان کارهای ساختمانی در این کارخانه بزرگ صنعتی با جلب 800 نفر ساختمانچی که 90% را متخصصان محلی تشکیل می‌دهد و استفاده زیاده از 1000 ماشین و مکانیزم با مرام ادامه داشته تا امروز حدود 25 کیلومتر نخ برای استخراج طلا، سرمه و دیگر متال‌ها کنده شده است که به گفته مسئولان 85% نقشه را تشکیل می‌دهد. کارهای ساختمانی در کارخانه معدن تازه‌کنی که 14 کارگاه را در بر می‌گیرد 60% اجرا گردیده در محل ساختمان با درازی قریب 5 کیلومتر کانال آبگذر نیز بنیاد کرده شده است. طریق این کانال آبی دریاچه‌های منطقه کنچوچ از موضع کارخانه بیرون برده می‌شود که این عمل با مقصد بهداشت وضع اکولوژی و ضرر نرسیدن به طبیعت زیبای و نوتکرار این منطقه سیاحی عملی گردیده است. انشاءات دیگری که با مقصد بهداشت وضع اکولوژی منطقه بنیاد می‌شود این انبار نگهداری پرتوف‌های کارکرد شده میباشد. این انشاءات دارای سربند ریگی بوده اخراج پرتوف‌ها را نگاه می‌دارد. در این انشاءات مهم تا امروز 45% کارهای ساختمانی اجرا گردیده است. همچنین برای راه ماندن فعالیت پرثمر و منظم جمعیت سهامی پوشیده تالکو گولد با نصب 98 تکیهگاه آهنی از مسافه قریب 30 کیلومتر خط انتقال بلند شدت نیروی برق کشیده شده یک زیرایستگاه که تواناییش 110 کیلوولت را در بر میگیرد بنیاد گردیده است. همزمان از راه دوشنبه چنوق تا رسیدن به این موضع 3 کوپروک بنیاد و باقی مانده تعمیر و نوسازی شدند. آینده در حدود این مجتمع استحصالی یک نیروگاه برق آبی نیز بنیاد کرده می شود. این کارخانه بزرگ صنعتی در زمینه معدن کانی کنچوچ که عبارت از 3 قطعه یعنی چولبویی، کنچوچ و شخکان می باشد بنیاد کرده می شود. در این کان ذخیره 5 عنصر کیمیایی از جمله طلا و سرمه اساسی و نقره، سیماب، فلوریت همچون عنصرهای همراه حساب و کتاب شده و توازن ذخیره‌های دولتی گذاشته شدند. در اساس لایحه تحریزی شده تا امروز در این منطقه کارهای اکتشافی گئولوژی 90% اجرا گردیده است. طبق معلومات مسئولان ذخیره عمومی صنعتی و غیر صنعتی سرمه 265,000 تن و طلا 50 تن را تشکیل می‌دهد. اطلاع داده شد که در جمعیت سهامی پوشیده تالکو گولد در اساس لایحه و نقشه تحریزی گردیده غنیسازی معدن در یک شبانه روز 5,000 تن و سالانه 1.5 میلیون تن را تشکیل می‌دهد. در همین زمینه حجم سالانه فلزات طلا 2.2 تن و سرمه 15,000 تن را در بر می‌گیرد. از روی ذخیره‌های عمومی سرمه تاجیکستان در بین مملکت‌های آسیا و جهان در یکی از جای‌های اول جایگیر شده است. یادآور می‌شویم که 24 ایونی سال 2018 پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان برای بنیاد این کارخانه بزرگ صنعتی سنگ اساس گذاشته بودند. انجام ساختمان مجتمع استحصالی در کان کنچوچ جمعیت سهامی پوشیده تالکو گولد سال 2021 در نظر است. کوشش و تلاش ما با آن راه نشده است که این کارخانه بزرگ صنعتی هر چیز زودتر به استفاده داده شود. با این خاطر در تمام قطعه ها کارهای ساختمانی وسعت یافته متخصصان در این سمت فعالیت نظارت دارند. به صفت کارهای ساختمانی توجه بیشتر است. با بکار در آمدن کارخانه نزدیک 1600 نفر با جای کار تامین می شوند. در مراسم رسمی آغاز کارهای ساختمانی سنه 24 ایونی سال 2018 اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان برای در سطح ضروری نگاه داشتن حالت اکولوژی منطقه دستور سپارش‌های قطعی داده بودند. بنابراین هنگام تهیه لایحه کارکرد کان کنچوچ محض با هدایت‌های جناب عالی یک قطار چاره‌بینی‌های مهم اکولوژی پیشبینی و راه‌اندازی گردیدند. یکم استخراج معدن در کان با پررگی زیرزمینی پیشبینی کرده شد. دوم در ساحه کوهکاری اکثر لایحه‌هایی که با کارکرد معدن طلا سر و کار دارند برای دریافت نمودن فایده زیاد از مواد شیمیایی زهرناک سیانید استفاده میبرند. در این لایحه باشد تمام معدن ها با اصول فلاتاسیا به استفاده سیانید
коркард мешаванд. Сеюм оби дарёҳои болооби кӯни Канчоч тоза ва безарар тавассути каналҳои сохташудаи бетонӣ гузаронида шудаанд аз минтақаи саноатии Канчоч дар масофаи қариб 5 километр. чорум барои истифода набурдани зиёда аз 50 адад агрегатҳои дизелӣ ки барои истеҳсоли қувваи барқ, барои истеҳсоли ҳавои фишурда кор мекарданд, хати баландшиддати барқии 34 километра бо зеристгоҳи 110 ба 10 киловолт сохта шуд. ҳамин тариқ мо бо боварии комил гуфта метавонем ки ин чорабиниҳои муҳими экологие ки мо пешбинӣ карда роҳандозӣ намудаем, об, ҳаво ва муҳити зисти ин минтақаи бииштосои кишвари маҳбубамонро тозаву озода нигоҳ медоранд ҳангоме ки ин корхонаи бузурги саноатӣ ба фаъолият шурӯъ мекунад. корҳои сохтмонӣ дар 14 сехи корхонаи ғанигардонии маъдан бо сифати баланд иҷро мешаванд. дар ин бахши муҳими истеҳсолӣ пешрафтатарин технология, хусусан технологияи истеҳсоли Финляндия васлу насб карда мешавад, ки ин бори аввал аст ва мавҷудияти ин гуна дастгоҳу таҷҳизоти муосир ба тавлиди маҳсулоти хушсифат замина мегузорад. дар ҳамин мавзеъ президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳамзамон аз намоиши дастовардҳои кишоварзони ноҳияи айнӣ дидан намуданд. тавре таъкид гардид, соли равон кишоварзони ноҳияи айнӣ дар ҳама шаклҳои хоҷагидорӣ дар 2932 гектар зироати тирамоҳӣ ва баҳорӣ киш намуданд, ки аз ин нишондод 1224 гектарро ғалладонагиҳо, 1016 гектарро картошка, қариб 144 гектарро сабзавот, 112 гектарро зироати техникӣ ва 548 гектарро хӯроки чорво ташкил медиҳад. майдони кишти картошка нисбат ба соли гузашта 271 гектар зиёд карда шудааст. дар натиҷаи заҳмат ва истифодаи оқилонаву самараноки замин то имрӯз хоҷагиҳои деҳқонӣ 6570 тонна картошка ҷамъоварӣ карданд. дар ноҳияи айнӣ майдони боғ 934 гектарро ташкил медиҳад, ки аз ин 7 гектараш боғи интенсивӣ мебошад. дар соли равон хоҷагидорон дар 7 гектар заминҳои ғайри кишоварзӣ, яъне талутеппаҳо боғҳои нав бунёд намуданд. имрӯз асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо сафари корӣ ба шаҳри Панҷакенти вилояти Суғ ташриф оварданд. сарвари давлатро сокинони ноҳия, ҷавонон, кормандони касбу кори гуногун ва фаъолон бо самимияти хоса истиқбол гирифтанд. гузориши хабарнигорони мо. 12 сентябри соли 2020 асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо сафари корӣ ба шаҳри Панҷакенти вилояти Суғ ташриф оварданд. сарвари давлатро сокинони ноҳия, ҷавонон, кормандони касбу кори гуногун ва фаъолон бо самимияти хоса истиқбол гирифтанд. فرودگاهی شکوه کشورم پیشوای محترم را از سلام در زمینی سود و تجلیلی سرست در زمینی سود و تجلیلی سرست مهمانی محتشم را از سلام مهمانی محتشم را
бояд гуфти сафарҳои кории президенти мамлакат ба ин шаҳр пайки ободониву бунёдкорӣ оварда ин навбат низ бо иштироки пешвои муаззами миллат корхонаҳои истеҳсолӣ, инфраструктури соҳаи сайёҳӣ ва иншооти соҳаҳои тандурустиву фарҳанг мавриди баҳрабардорӣ қарор хоҳанд гирифт. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар шаҳри панҷакен бинои беморхонаи марказии шаҳриро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. бинои мазкур дар доираи нақшачорабиниҳо бахшида ба 30-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии тоҷикистон бунёд гардида ба беҳтар шудани дастрасии аҳолии шаҳри панҷакен ба хизматрасонии муосири тиббӣ мусоидат менамояд. гузориши хабарнигорони мо. нахуст пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар шаҳри панҷакен бинои беморхонаи марказии шаҳриро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. сарвари давлат бо имконот ва шароити фароҳам овардашуда аз наздик шинос гардида бо кормандони он суҳбат намуданд. бояд таъкид кард ки сафарҳои пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба шаҳру ноҳияҳои мамлакат бо назардошти риояи меъёрҳои санитарию гигиенӣ сурат гирифта, ҳамчунин роҳбари давлат аз дигар масъулин талаб менамоянд то меъёрҳои муқаррар гардида ба хотири пешгирӣ аз сироятёбиву паҳншавии бемории COVID-19 ҳамаҷониба иҷро карда шавад. таъкид гардид ки дар маҷмӯъ вазъи эпидемиологии тоҷикистон нисбат ба дигар кишварҳо хубтар мебошад. масалан дар шаҳри панҷакен аз 315 000 аҳолӣ ҳамагӣ 3 нафар мубталои ин беморӣ буда ҳоло дар беморхонаи сироятии шаҳр муолиҷа ёфта истоданд ва ҳамаи овозаҳо вобаста ба хуруҷи ин беморӣ дар шаҳри панҷакенти вилояти суғд ягон асоси воқеӣ надоранд. бояд таъкид кард ки шаҳр дорои беморхонаи алоҳидаи сироятӣ бо 70 кат буда дар он шароити муосири табобату нигоҳдорӣ фароҳам оварда шудааст. иттилоъ дода шуд ки бинои нави беморхона дорои 200 кат буда дар он 180 ҷои кори иловагии дигар ташкил гардида иншоот дар доираи стандартҳои қабулшудаи тиббӣ бунёд ёфтааст. иншооти нав аз таххона ва 4 ошона иборат буда дар он барои ташхису табобати ниёзмандон шароити мусоид фароҳам оварда шудааст. дар таххонаи бино шӯъбаи қабул, гӯшаи табиатшифоӣ ва шӯъбаи рентгенологӣ диагностикӣ ҷойгир буда бахши бемориҳои қалбу эёи кардиологӣ дар қабати якуми бино ҷой дода шудааст. ҳангоми боздид аз шӯъбаи мазкур ба сарвари давлат иттилоъ доданд ки барои ташхису муолиҷаи беморони қалб дар утоқҳои корӣ муосиртарин дастгоҳҳои соҳавӣ насб гардидааст. шароити мазкур имконият медиҳад ки беморон минбаъд дар ҳудуди шаҳр саривақт муолиҷа ёфта барои дарёфти дармон ба дигар минтақаҳо сафар накунанд. дар бораи асбобу таҷҳизотҳои пештарагӣ масалан дар шӯъбаи бемориҳои кардиологӣ ягон хел асбобу анҷомҳои ҳозири замон набуд. мана ҳозир дар айни замон ҳамин шӯъбаи бемориҳои дил бо тамоми асбоби анҷом аз он ҷумла бо монитор, бо дефибриллятор, оксигенератор, катҳои функсионалӣ, инчунин дигар таҷҳизоту технологие ки дар илми имрӯзии кардиология истифода карда мешавад таъмин карда шуд. ба ҷаноби олӣ аз номи тамоми кормандони соҳаи тандурустии шаҳри панҷакен миннатдории худро мерасонам ки ба мо ҳамин гуна шароитҳоро муҳайё сохтанд. шӯъбаи ҷарроҳии умумии беморхонаи марказӣ имконият медиҳад ки тамоми навъҳои ҷарроҳӣ дар беморхона гузаронида шавад. дар утоқҳои кории шӯъбаи мазкур дастгоҳҳои нафасдиҳии сунъӣ, катҳои функсионалӣ, таҷҳизоти инфузамот, монитори назди кат васлу насб гардидааст ки то ин дам табибони шаҳр ба чунин имконотҳо дастрасӣ надоштанд. ҳамчунин маҷмӯи асбобҳои ҷарроҳӣ харидориву ба шӯъбаи мазкур дастрас гардидааст. бо иқдоми асосгузори сулҳи ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба мо бинои нави беморхона сохта шуд. дар бинои нав шароитҳо назар ба шӯъбаи ҷарроҳии пештара бисёр хуб мебошад. дар ин ҷо ба мо таҷҳизотҳои нав аз ҳисоби аз ҷумла асбобу анҷомҳои нави ҷарроҳӣ, столҳои нав, столҳои амалиёт барои гузарондани амалиёт ҳамин чизо тақдим гардид ки ин барои хизматрасонӣ ба халқи панҷакен ва беморон нисбат ба пештара бисёр хуб мебошад. мо кӯшиш мекунем дар оянда амалиётҳои нави ҷарроҳӣ гузаронда ба мардум бо хизмати хубтар кунем ки мардуми панҷакен аз панҷакен ба шаҳрҳои душанбе, хуҷанд рафта сарфи зиёд карда ҷарроҳӣ нагузаронду мо дар панҷакен ҳора урдиш мекунем.
ҳамзамон дар бинои нави беморхонаи марказии шаҳри панҷакент шӯъбаҳои бемориҳои амрози даруна, эндокринология ва бахши гастроэнтерология ҷойгир буда дар ҳар бахш мувофиқ ба талабот таҷҳизоти биохимиявӣ, кардиомонитор, дастгоҳҳои рентгении портативӣ ва электроатсос насб гардидааст. таҷҳизоти соҳавӣ аз ширкатҳои маъруфи ҷаҳонӣ харидорӣ шуда бо бунёди беморхонаи нав мушкилоти чандинсолаи сокинони шаҳр дар самти ташхису табобати бемориҳои гуногун ва гузарондани ҷарроҳӣ бартараф гардид. барои фарогирии беморон ба табобат дар дохили иншоот утоқҳои бараво бо рахти хоби бароҳату дигар шароитҳои зарурӣ бунёд гардид. дар доираи тарҳи мазкур ҳамчунин бинои шӯъбаи ёрии таъҷилӣ бунёд гардидааст. дар ин бино шӯъбаҳои амрози даруна, маркази дилшиносӣ, шӯъбаи ҷарроҳии умумӣ, шӯъбаи гастроэнтерологӣ, шӯъбаи эндокринологӣ ва шӯъбаи физиотерапевтӣ ҷойгир шудаанд ки ин шӯъбаҳо бо таҷҳизотҳои муосири ҳозиразамон таъмин карда шудаанд. мо кормандони соҳаи тандурустии шаҳру деҳоти Панҷакент аз ин дастгирии беназири асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти мамлакат хеле ва хеле хурсанд шуда ва шабу рӯз хизмат мекунем ки сатҳу сифати хизматрасониро ба аҳолӣ боз ҳам беҳтару хубтар намоем. гирду атрофи беморхона бо гулу бутаҳои ороишӣ зинат ёфта дар ҳавлии он ду сӯбаткарда ва аз ду тарафи бино фаввораҳо бо шаклу услуби хоси меъморӣ бунёд гардидааст. даромадгоҳ ва роҳравҳои ҳудуди беморхона пурра сафолак пӯш карда шуд. ҳамчунин бинои кӯнаи беморхонаи марказӣ аз таъмири пурра бароварда шуда барои қабули шаҳрвандон имконияти мусоид фароҳам гардид. бинои кӯнаи беморхона дорои 240 кати хоб буда 72 нафар табиб дар он фаъолият доранд ва бо назардошти бинои нав дар маҷмӯъ 440 кат дар беморхонаи марказии шаҳрӣ ташкил гардид. бинои дар доираи нақшачорабинӣ ба шуда ба 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон бунёд гардида ба беҳтар шудани дастрасии аҳолии шаҳри Панҷакент ба хизматрасонии муосири тиббӣ мусоидат менамояд. дар маҷмӯъ дар шаҳри Панҷакент бояд то таҷлили ин санаи фархунда 405 иншооти таъиноташро гуногун бунёд гардад ки то имрӯз 60% он аллакай мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтааст. дар шаҳри Панҷакент асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон меҳмонхонаи Саразм Плазаро мавриди баҳрабардорӣ қарор дода, дар ҳамин ҷо бо кӯдакони ятимикул мулоқот намуда, ба онҳо сару либос ва дигар ашёи хониш тӯҳфа намуданд. меҳмонхона дорои 24 ҳуҷра буда, дар як вақт метавонад ба 60 нафар хизмат расонад. гузориши хабарнигорони мо. дар доираи сафари корӣ дар шаҳри Панҷакент асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон меҳмонхонаи Саразм Плазаро мавриди баҳрабардорӣ қарор дода, дар ҳамин ҷо бо кӯдакони ятими кул мулоқот карданд. тавре иттилоъ дода шуд, меҳмонхонаи шашошона аз ҷониби ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Панҷакентсоз бо пайгирӣ аз иқдомҳои созандаи сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бунёд гардида, дар он мутобиқ ба талаботу меъёрҳои байналмилалии шароит фароҳам оварда шудааст. иншоот дорои 24 ҳуҷра буда, дар як вақт метавонад ба 60 нафар хизмат расонад. тибқи лоиҳаи ошёнаҳои якуми меҳмонхона дорои қабулгоҳ ва ошхона бо 70 ҷой буда, дар ошёнаи дуюм ҳуҷраҳои люкс ҷой дода шудааст. дар дигар ошёнаҳо утоқҳои муқаррарии хобу истироҳат ҷойгир буда, тибқи талабот ҳамчунин масъулин дар иншооти нав ҳуҷраҳои оилавӣ низ бунёд намуданд. дар ҳуҷраҳои оилавӣ ошхонаву ҳаммом ва дигар иншооти ёрирасон дар дохили ҳуҷра ҷойгир мебошад. дар партаи сиёсати хиратмандонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, ҷаноби олӣ, президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, ширкати мо нақша кард ки сохтмони ҳамин иншоотро ба роҳ монем. ин иншоот аз 6 қабат иборат буда, дар қабатҳои 2, 3, 4, 5, 6 утоқҳое барои истироҳат кардани мардуме ки инҷо омада ҷой мегиранд. дар қабати панҷуми бино бо мақсади он ва талаботи мардумро ба инобат гирифта истироҳаткунандаҳоро мо утоқҳои 40 метри мураббаъ оилавиро сохтем, то ки метавонанд истироҳаткунандаҳо омада дар ҳамин ҷо бо оилаашон зиндагӣ карда истироҳат кунанд.
тамоми утоқҳои меҳмонхона мутобиқ ба талабот муҷаҳҳаз гардонида шуда барои истироҳату фароғати мизоҷон шароити зарурӣ фароҳам оварда шудааст ва меҳмонон бо хизматрасонии сатҳи баланд фаро гирифта мешаванд. Ба сарвари давлат иттилоъ доданд ки дар меҳмонхонаи навозамонавӣ 15 нафар сокини маҳаллӣ соҳиби ҷойи кори доимӣ гардида аз курсҳои бозомӯзӣ гузаронида шуданд. таъкид гардид ки бунёди чунин иншооти замонавӣ ба амалӣ гардидани нақшаҳо вобаста ба солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ мусоидат намуда, дар ин баробар талаботи зиёди сайёҳони дохиливу хориҷӣ ки барои боздид аз мавзеъҳои таърихиву маконҳои зебои шаҳри Панҷакен меоянд қонеъ карда мешавад. дар меҳмонхона гӯшаи алоҳидаи сайёҳӣ ташкил гардида дар он имкониятҳои сайёҳии шаҳри Панҷакен муаррифӣ гардидааст. ба сарвари давлат иттилоъ доданд ки дар шаҳр 12 хатсайри сайёҳӣ ташкил гарда имкониятҳои васеъ барои равнақ додани туризми аграрӣ, таърихӣ, маърифатӣ ва кӯҳи экологӣ мавҷуд аст. аз саразми бостон то кӯҳҳои фон манзараҳои ҷолибе мебошанд ки дили ҳазорон сайёҳонро ба тасхир намуданд ва ба шаҳри Панҷакен имрӯз меҳмонону сайёҳон зиёд ташриф меоранд ва бояд гуфт ки дар ҳудуди шаҳр 8 меҳмонхона фаъолият менамояд ки ва имрӯз ба истифода додани меҳмонхонаи нав боз ҳам имконият фароҳам меорад ки меҳмонону сайёҳон бо ҷойи хоб ва шароитҳои мусоид хизматрасонӣ карда шаванд. дохили меҳмонхонаи Саразм Плаза бо санъати баланди меъморӣ зинат ёфта, девору роҳравои он бо нақшу нигори миллӣ оро дода шудааст. меҳмонхона дар хиёбони марказии шаҳр ҷойгир буда, намои берунаи он низ бо назардошти талаботи муосири шаҳрдорӣ зебу оро дода шуд. аз ҷумла гирду атрофи иншоот бо 2 фаввора зеб ёфта, 2 суҳбаткадаи дигар низ барои меҳмонон бо тарҳи муосир бунёд ёфтааст. бо пайгирӣ аз сиёсати бунёдкоронаи сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, корхонаи Панҷакенсоз дар шафати меҳмонхона майдончаи варзишӣ ва ошхонаи замонавӣ сохта, ҳамчунин барои истироҳату фароғати сокинони шаҳр гулгашти зебову замонавӣ бунёд намуд. зимни боздид сарвари давлат ба сифати корҳои анҷомёфта баҳои баланд дода, таваҷҷӯҳи масъулинро ба масъалаи роҳандозии хизматрасонии муосир ба сайёҳону меҳмонон ҷалб намуданд. роҳбари давлат дастур доданд ки дар шафати иншоот бинои иловагии меҳмонхона бунёд гардида, ҳамчунин гирду атрофи он бо гулу буттаҳои ороишӣ зиннат дода шавад. қобил ба тазаккур аст ки иншооти мазкур дар доираи нақшачорабиниҳо бахшида ба 30 солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бунёд гардида, дар маҷмӯъ то соли 2021 бояд дар ҳудуди шаҳр 7 меҳмонхона барои қабули сайёҳон сохта ба истифода дода шавад. дар ҳамин ҷо сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо 30 нафар кӯдаки ятими кул мулоқот намуда, ба онҳо сару либос ва дигар ашёи хониш тӯҳфа намуданд. қобил ба қайд аст ки пешвои миллат шарту шароит ва имконоти таҳсилу зиндагии чунин ашхосро зери назорати доимии хеш қарор дода, зимни тамоми сафарҳои корӣ ба шаҳру ноҳияҳои мамлакат бо ятимон мулоқот карда, аз ҳолу аҳволи онҳо шахсан бохабар мегарданд. барои чунин дастгирию таваҷҷӯҳи доимии кӯдакон ба сарвари давлат изҳори миннатдорӣ намуданд. мо эҳсос менамоем ки танҳо нестем ва пешвои муаззами миллатамон моро ғамхорӣ менамоянд ва пуштибони мо ҳукумату давлат аст. мо ҳамеша ғамхориҳои пешвои муаззами миллатро эҳсос менамоем. барои чунин ғамхорӣ ба падари азизамон арзи сипос мегузорем. мо ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, муҳтарам президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ташаккур мегӯем. мо ҳеҷ гоҳ худро танҳо ҳис намекунем, зеро чунин падару бузурги меҳрубон дорем. пешвои муаззами миллат иброз доштанд ки ҳукумати мамлакат тадбирҳои заруриро меандешад то чунин нафарон худро якаву танҳо ҳис накунанд ва бо беҳтарин шароити зиндагиву таҳсил фаро гирифта шаванд. таъкид шуд ки дастиёрӣ дароз кардан ба ниёзмандон, ғамхорӣ дар ҳаққи нафарони якаву танҳо ва ятимон минбаъд ҳам дар сиёсати иҷтимоии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар мадди аввал қарор хоҳад дошт. хоҳед ки оянда зиндагии хуби бобаракат дошта бошед, пеши як кас муҳтоҷ нашавед, хонданда кун. баъдан дар донишгоҳу донишкадаҳо ёе ки коллеҷҳо ё гимназия ё дигар соҳае ки куҷое ки худатон интихоб мекунед, бои аъло хондан мутахассис шудан накур аст, касб ҳунар аз худ кардан накур. оянда баъд зиндагӣ баъд худаш меравад, баъд азоб намекашед, ҳеҷ каса муҳтоҷ намешавед. ана давлат ҳукумат то ҳамин дараҷа шуморо тарбия мекунад, нигоҳубонӣ мекунад, баъдан дигар ҳаёти мустақилона худатон медиҳед. роҳбари давлат ба кӯдакону наврасон тавсия доданд ки шароити фароҳамовардаро самаранок истифода бурда барои омӯхтани илму дониш саъю талоши бештар намоянд.
اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان در ادامه سفر کاری با فعالیت کارگاه میوه خشک و سردخانه در جمعیت سهامی کشاده معرفت پرور نزد دانشکده آموزگاری تاجیکستان در شهر پنجاکند شناس شدند. پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان ضمن شناسایی با فعالیت کارگاه میوه خشک و سردخانه معرفت پرور با صفت کارهای انجام یافته و تصمیم‌های من بعده صاحبکاران محلی بهای بلند داده دستور دادند که با مسئله علم و هنرآموزی دانشجویان دقتی بیشتر روانه کرده شوند. گزارش خبرنگاران ما. 12 سپتامبر در ادامه سفر کاری اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان با فعالیت کارگاه میوه خشک و سردخانه در جمعیت سهامی کشاده معرفت پروری نزد دانشکده آموزگاری تاجیکستان در شهر پنجاکند شناس شدند. کارخانه معرفت پرور در اساس دستور و سفارش‌های پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان جهت در عمل تطبیق نمودن هدف چهارم استراتژی صنعتی کنونی با سرعت مملکت پارک تکنولوژی را تأسیس داده است که آن دارای امکانیت‌های وسیع برای استحصال نامگوی زیاد محصولات و آموزش تکنولوژی اینوواسیونی میباشد. رهبریت مؤسسه دستگاه میوه خشککنی معاصر خریداری کرده کارگاه میوه خشک و سردخانه را فعال گردانیدند. تجهیزات مذکور امکانی در یک شبانه روز خشک نمودن تا 3 تن میوه‌جات و سبزیجات تر و تازه را دارا بوده توسط آن تکنولوژی خشکسازی پیاز، سبزی، قلمفوری بلغاری، کارتوشکا و غیره تجربه کرده می شود که در آینده صادرات آنها به کشورهای خارجی در نظر داشته شده است. برای خشک نمودن 3 تن میوه‌جات و سبزیجات 30 تن محصولات کشاورزی در یک شبانه روز با استفاده از نیروی دانشجویان مورد کارکرد قرار می گیرد. خط تکنولوژی تجدید شده توسط انگیشت فعالیت میکند. اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت کشور اویدی در آینده رشدی با سرعت صنعت رو به پیش گذاشتند و به همین خاطر در برابر اینکه امروز جشن 5500 سالگی سرحد باستان جشن گرفته می شود، ما ریاست دانشکده تصمیم گرفتیم که در نزد پارک تکنولوژی دانشکده و مؤسسه معرفت پرور که امروز از نو تجدید شده ایستاده است خط تکنولوژی کارکردی میوه و سبزیجات یعنی که بندوبست خشک کردن و بندوبست اون رو براه مونیم و حل این مسئله البته پیوسته با دستگیری صاحبکاران اون شخصانی که در حقیقت با ما همکاری خیلی زیاد دارند با دستگیری آنها عملی شدند و امروز این خط علاقه از نقطه نظر گذشت و استحصال اون آغاز شد. در برابر این از همه کاری خوبی که در اینجا انجام یافت یعنی که محصولاتی تیار شده که در امروز در صحراهای وادی زرافشان خیلی زیاد محفوظند و همه ساله اینها نابود می شدند کارکرد کرده شده طریق یک شرطنامه همکاری دانشگاه پیشیل پروم مسکو ما همکاری کردیم و در نوبت خود با دستگیری آنها نیز محصولاتی تیاری که ما آماده میکنیم با اونجا فرستاده میشه. در برابر این امروز علاقه مراجعت ها با ما خیلی زیاد شده است. پیش از آنی که ما با فدراسیون روسیه مراجعت کنیم برای محصولات پیش از همه اون بازار استعمالی که امروز در جمهوری خود ما هست یعنی که امروز نیاز به چنین محصولاتی که ما استحصال میکنیم در جمهوری خیلی زیاد هست بعدی یعنی که به پروژه تامین کردن این مواد ها محصولات ها به جمهوری خود ما بعدا ما برای به خارج کشور فرستادن اون همکاری ها داریم بعد اوید این مسئله کار میکنیم. در پارک تکنولوژی کارمندان دائمی و موسمی فعالیت داشته با معاش خوب تامین میباشند. سرور دولت محترم امامعلی رحمان ضمن شناسایی با فعالیت کارگاه میوه خشک و سردخانه تشبوس مذکور را عبرت بخش ارزیابی کرده دستور دادند که این تجربه در دیگر مؤسسه های عالی و کسبی مملکت توصیه داده شود. محترم جناب عالی به اینجا تشریف آوردند و به فعالیت این کارخانه به فعالیت این استحصالات حسن افتتاح بخشیدند. از این ما خیلی خرسند هستیم زیرا ما آموزگاران پس از مشغولیت‌های تعلیمی علاوه و این پارک تکنولوژی آمده به این کارها مشغول میشویم که این برای بهبود بخشیدن زندگی ما خیلی خوب است.
و از این اقدام‌های مردان وطنپرور ما خیلی خرسند هستیم و خوشبخت هستیم که زندگیمون گلگل شکفته ایستاده است. بسیار سرفرازم که با اشتراک پیشوای معظم ملت در نزد دانشکده پارک نوی تکنولوژی به کار آغاز کرد و ما آموزگاران این تشبس را جانبداری کرده کوشش میکنیم که هم صفت تعلیم را بهتر کنیم و هم کار استحصالی را آموزیم. منتداری خود را به پیشوای معظم ملت و رهبر مؤسسه میرسانم. اطلاع داده شد که پارک تکنولوژی فراگیری 12 بخش را پیش بینی کرده. در نقشه است که بخش سیاحی، شعبه تب و نشر، سیخ دوزندگی و هنرهای مردمی، مرکز کورس‌های کوتاه مدت آموزش هنرهای مردمی، شعبه خوراک‌های عمومی و خدمت رسانی‌های معیشی، سیخ تعلیمی استحصالی، کارکرد چوب و متال و سنگ‌های آرایشی، باغپروری و کارکرد محصولات خواجگی قشلاق، بازه ماهی پروری، کورس‌های کوتاه مدت آموزش زبان‌های خارجی، بخش تجربه آموزی و بازآموزی مرحله به مرحله مورد عمل قرار بگیرند. در این زمان بخش باغپروری و کارکرد محصولات خواجگی قشلاق، بازه ماهی پروری، اینچنین سیخ میوه خشککنی فعالیت کرده ایستاده است. برای اونکه این خطی تکنولوژی بندوبست، خشک کردن میوه و بندوبست، ما زمین ها رو عضو شرطنامه کرده با خواجگی دهقانی به اجاره گرفته. در اینجا هم باشد ما همکاری میکنیم و محصولات رو برای اونکه نسبتاً برای ما ارزان غلطه از این زمین هایی که امروز از گردش نگاه داشته شدن، از این زمین ها استفاده برده استحصال محصولات رو در صحرا نیز براه مانیم که در اونجا از روی اون کارهایی که امسال ما عملی کردیم نزدیک 70-80 نفر با کار موسمی تامین کرده می شود. مؤسسه تعلیمی و استحصالی جمعیت سهامی کشاده معرفت پرور سال 2018 در سابق بینای زوادی تماکو تأسیس داده شد. حالا بینای مذکور پررنگ نوسازی شده ایستاده است. در بینای تعلیمی و استحصالی معرفت پرور 77 صنفخانه، 27 اتاق کاری برای کارمندان، 8 حجره برای مهمانان، تالار کتابخانه برای 400 جای نشست، آثارخانه، تالار کتابخانه الکترونی برای 400 نفر، سیخ دوزندگی با 125 ماشین درزدوزی با فراگیری بیشتر از 200 جای کاری از حساب بانوان محلی و دانشجویان کالج تکنولوژی نزد دانشکده، خوابگاه برای 400 نفر آموزگاران و دانشجویان، لیتسی برای کودکان بالیاقت، اتاقها برای آزمایشگاه ها، کارخانه کارکرد میوه و سبزوات، سردخانه برای نگهداری 1,500 تن میوه و سبزوات، گرمخانه، سیخ کارکرد چوب و تخته، کارخانه خشپزی، سیخ های کفشرگری و چلانگری، ورزشگاه برای بازی های فوتبال، والیبال، بسکتبال، میدانچه برای بازی های تنیسی روی میز، بیلیارد، میدانچه گوشتگیری و غیره ساخته به استفاده داده می شوند. کارخانه کارکرد میوه و سبزوات و سردخانه از زمره انشاءات جشنی به مناسبت 30 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان به حساب می رود که با اشتراک پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان مورد بهره برداری قرار گرفت. دانشکده آموزگاری تاجیکستان در شهر پنجکند، کالج تکنولوژی و اینواسیونی نزد دانشکده، مؤسسه معرفت پرور و پارک تکنولوژی فعالیت خود را متمرکز بر راه مانده جهت اجرای دستور و سفارش‌های رهبریت عالی سیاسی تاجیکستان در سمت بهداشت صفت تعلیم و تدریس و با کسب آموزی جلب کردن دانشجویان تدبیرهای مشخص را عملی میکنند. فعال کردن کارگاه دوزندگی با 125 ماشین درزدوزی نیز از زمره اقدام‌های شایسته مؤسسان کارخانه معرفت پرور محسوب یافته. آن در برابر تامین ساکنان با جای کاری دائمی، اینچنین میتواند زمینه استوار تعلیمی آموزشی برای دانشجویان کالج تکنولوژی و اینواسیونی نزد دانشکده باشد. باعث خوشنودی زنان پنجکند و دانشجویان دانشکده آموزگاری تاجیکستان در شهر پنجکند می باشد که امروز با دستگیری حکومت جمهوری تاجیکستان و خاصه پیشوای ملت پرزیدنت محترممان امامعلی رحمان در نزد دانشکده پارک تکنولوژی تأسیس یافت و مقصد از تشکیل نمودن این پارک تکنولوژی آن است که امروز در نزد این پارک تکنولوژی تمام امکانیت‌های آموزش علمی، نگهداری زمین، میوه، کارکرد میوه‌ها و سبزوات‌ها، کنسرو کنونی و از آن جمله یک فابریکه دوزندگی برای 100 نفر زنان تأسیس یافت.
امروز همین فابریکا برای زنان پنجکنتی خدمت میکند. از اونی که امروز زنانی که در خانه هنرمندی میکردند به این فابریکا جلب کرده شدند و ما از اون خیلی خوشنودیم که زنان و دانشجویان ما نازکی های کسب دوزندگی را می‌آموزانند. با پروگرام مورد بهره برداری قرار گرفتن کارگاه دوزندگی، سیخ میوه خشک و سردخانه با علاوه جلب کارمندان موسمی در بخش اگراری مؤسسه عالی تعلیمی، تعداد کارمندان به 350-400 نفر برابر می‌گردد. کارگاه مذکور میتواند اقتدار بزرگ داشته، میتواند 100-150 نفر بانوان شهر را با کار دائمی و معاش سزاوار تامین نماید. من همچون متخصص پیشبری همین سوال گفتنی هم که دخترکا فرمایش‌ها را اجرا کرده ایستادند. باوری کامل دارم که سزاوار کار خود میشوم. من امروز شکرانه چنین دولت صاحب استقلال میکنم. من امروز شکرانه کشوری عزیزم میکنم. شکرانه میکنم که چنین وطن عزیز و محبوب دارم. شکرانه چنین پیشوای معظم ملت میکنم که پیشوای ملت در همه برآمدهای خودشون همیشه به ما تاکید میکنن که از هنرهای خود استفاده کرده کار و فعالیت کنیم و زندگی خود را براه مانیم. پیشوای ملت به ما امکانیت‌های وسیع زیاد و برزیاد پیشنهاد میکنن. در این فابریکا زنان خانه نشینی که در خانه کار و فعالیت میکردند و هنر خود را کار و فعالیت میکردند و هنر میکردند، در این فابریکه دوزندگی صاحب کار و جای کاری شدن و ما خیلی منت داریم از چنین تشبث، از چنین امکانیت‌هایی که به ما پیشنهاد میکنن و ما منتداری خود را از نام تمام زنان همین فابریکا، تمام زنان ناحیه پنجکن به سرور ملت، به سرور دولت و پیشوای معظم ملت امام علی رحمان برسانیم. تالاری ورزشی برای بازی‌های فوتبال و والیبال و تنیس در آشیانه چهارم بینا جایگیر کرده شده است که در یک وقت میتواند همچون تالاری بر هوا جهت گذرانیدن همایش‌های سطحی بلند استفاده شود. من خیلی که دیده استاده ما کورپوسی نوی این دانشکده کشاده استاده ایم و از اون جمله پارک تکنولوژی کشاده شد و در نزدیکی ها این زل ما که در آشیانه چهارم است حضور دارد. ما کشادیم، سر کردیم الکی. خیلی که میبینید فوتبال، بسکتبال، والیبال، من اینجا قالینی گوشتینگیری است. الکی همین نمودها رو ما براه ماندیم و در آینده در اینجا نصیب باشد ما تنیس تشکیل میکنیم، بالای تنیس، باز تنیسی روی میزی همچنین و در دانشکده ما دانشجویان هستند که آنها الکی چمپیون جهان، دو کرته چمپیون جهان داریم. ما پیشوای ملت محترم امام علی رحمان ضمن شناسایی با فعالیت کارگاه میوه خشک و سردخانه معرفت پرور با صفت کارهای انجام یافته و تصمیم‌های من بعده صاحبکاران محلی بهای بلند داده دستور دادند که به مسئله علم و هنر آموزی دانشجویان دقت بیشتر روانه کرده شود. امروز اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امام علی رحمان در شهر پنجکن بعد از تجدید و مجهزگردانی جمعیت سهامی پوشیده مرمر سررزم را مورد بهره برداری قرار دادند. سرور دولت محترم امام علی رحمان با تدبیرهای نوسازی در انشاءات مذکور بهای بلند داده صاحبکاران را هدایت کردند که با استفاده از اشیاء خام محلی و فراهم شدن شرایط مساعد کاری برای انکشاف بخش خصوصی در جمهوری تاجیکستان فعالیت خود را وسیع به راه مانده در رشد صنعت‌کنونی مملکت بیشتر حصه‌گذاری نمایند. 12 سپتامبر اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امام علی رحمان در دایره سفری کاری به شهر و ناحیه‌های ولایت سوخت در شهر پنجکن بعد از تجدید و مجهزگردانی جمعیت سهامی پوشیده مرمر سررزم را مورد بهره برداری قرار دادند. کارخانه مرمر سررزم در زمینه تطبیق هدف‌های استراتژی چهارم ملی صنعت کنونی با صورت مملکت و در اساس دستور و سفارش‌های بی‌واسطه پیشوای معظم ملت محترم امام علی رحمان با ابتکار جمعیت سهامی پوشیده کارپوراسیون سامانسوخت فعال کرده شد. کارخانه مذکور با جلب 30 نفر متخصص محلی به کار درآورده شده از کارگاه‌های آینده‌دار منطقه دانسته می شود. کار در اینجا توسط تکنیک‌های معاصر ساحوی و با جلب متخصصان ورزیده محلی به راه مانده شده است.
ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон барои инкишофи фаъолияти минбаъдаи корхона 15 гектар кони санги травертинро аз ҳисоби заминҳои гирду атроф ҷудо кард. корхонаи мазкур аз соли 1995 бо дар назардошти захираи азими кони мармари тиллогули деҳоти фароби шаҳри Панҷакен ба фаъолият оғоз карда буд. давоми солҳои охир бо сабаби дурии роҳ дастрасӣ ба ашёи хом аз ин мавзеъ душвор гардид ва он аз фаъолият боз монд. дар доираи иқдомҳои бунёдкоронаи роҳбарияти олии сиёсии тоҷикистон ва ҷиҳати амалисозии мақсадҳои стратегияи миллии саноатикунонӣ бо сурати мамлакат ҷамъияти саҳомии пӯшидаи мармари саразм дубора ба фаъолият оғоз кард. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар асоси дастури ҳидоятҳои пешвои муаззими миллат саноаткунонӣ бо сурати кишварро ҳадафи чоруми стратегия эълон кардааст. дастури супоришҳои президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмонро масъулини ҷамъияти саҳомии пӯшидаи собонсуз сармашқи кори худ қарор дода тасмим гирифтанд ки корхонаи солҳои тӯлонӣ бекорхобудии мармари шаҳри Панҷакентро аз навсозӣ карда ба истифода диҳанд. имрӯз мо ашёи хоми ватаниро коркар карда ба таври рақобатпазир маҳсулот истеҳсол мекунем. давоми чанд моҳ таъмиру таҷдид ва ташкилзонидани корхона бо сурати сифати баланд давом кард. мо ба фаъолият оғоз намудани корхона қариб 30 нафар мутахассисони ватаниро бо ҷои кори доимӣ ва маоши хуб таъмин намудаем. имрӯзҳо дар корхонаи мо ба воситаи технологияи нави ҳозиризамон истеҳсоли намудҳои сангҳои гуногуни ороишӣ аз намуди мармар ва оҳансанги травертин ки нисбат ба он дар бозори дохилӣ ва хориҷ талаботи зиёд аст ва роҳ мондаем. ин иқдом умедворем ки ба рушди соҳаи саноати мамлакат мусоидат менамояд. ба пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон арзи сипос бурда ваъда медиҳем ки то ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлати ҷумҳурии тоҷикистон ҳаҷми истеҳсолро ба маратиб афзоиш хоҳем дод. сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба тадбирҳои навсозӣ дар иншооти мазкур баҳои баланд дода соҳибкоронро ҳидоят карданд ки бо истифода аз ашёи хоми маҳаллӣ ва фароҳам шудани шароити мусоиди корӣ барои инкишофи бахши хусусӣ дар ҷумҳурии тоҷикистон фаъолияти худро васеъ ба роҳ монда дар рушди саноатикунонии мамлакат бештар ҳиссагузорӣ намоянд. мутахассисон исбот кардаанд ки кони тиллогул аз мавзеъҳои бой ва ояндадор аст ва мармари он сифати баланд дорад. ба хотири истеҳсол кардани маҳсулоти рақобатпазир ва роҳ ёфтан ба бозори минтақа имрӯзҳо омӯзиши кон бо ҷалби ҳайати экспедитсияи иктишофӣ геологии моғиён ва истеҳсоли оҳаксанги ороишии травертимонанд дар заминаи оҳаксанг дар деҳоти рӯдакии шаҳри Панҷакен раҳандозӣ гардидааст. ин мавзеъ дар деҳаи тагоби халқ ҷойгир буда талабот ба оҳаксанги ороишии травертинмонанд беш аз пештара рӯ ба афзоиш дорад. лозим ба зикри хос аст ки маҳсулоти истеҳсолии мармари саразм дар иншооти бузурги меъморие ки бо тарҳи милливу муосир дар гӯшаҳои гуногуни кишварамон бунёд меёбанд истифода гардида дорои сифати баланд мебошад. 30 сол буда дар ин корхонаи мармар кор мекунам. дар давоми солҳои гузашта чанд муддат корхона аз кор монд. имрӯз ба ташаббуси кормандои ва ба кор даромад корхона. мо миннатдор ҳастем ки ба ҷаноби олӣ муҳтарам президентамон ки бо ҳамин корхонаро истифода додам. мо мана соҳиби ҷои кор шудем. маошам ба ҳозир 1,5 пешбинӣ шудагӣ. талабот зиёд шавад бо маоши моям зиёд мекунам. дар саҳни корхонаи мармари саразм намунаҳои маҳсулоти истеҳсолӣ ва тарзу усулҳои коркарди мармар ва оҳаксанги ороишии травертимонанд ба намоиш гузошта шуд. дар ин намоишгоҳ дигар корхонаҳои коркарди санги шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд низ иштирок карда маҳсулоти истеҳсолкардаи коргоҳҳои худро ба маъраз гузоштанд. ҷумҳурии тоҷикистон дорои захираҳои калони канданои фоиданок мебошад. аз он ҷумла захираҳои калони конҳои мармар, травертин, санги хоро бо рангҳои гуногун мавҷуд аст. ҳоло дар корхонаҳои вилоят тамоми намуди канданои фоиданок аз он ҷумла хорои хуҷанд,
خورای چایدان که رنگ سرخ و رنگ خاکستر رنگ دارد، سنگ گابروی سیاهی کانی اگاجانی نوحه‌ای مچا، کانی مرمری نوابادی نوحه‌ای دیوشتیچ، کانی مرمری سفید و خاکستر رنگ و سیاهی نوحه‌ای پنجکند، کانهای اگاجال و کانی کنگلامراتی تکیلی خیلی مشهور هستند. حالا در کارخانه‌های کارکرد سنگ مرمری نواباد، کانی نواباد که با سنگ‌های امپراتور لایت و امپراتور درکی پرتغالیا مانندی دارد استحصال کرده می‌شوند. در نمایشگاه امروزه اساسگزار صلح و وحدت پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان با این صفت سنگ‌های منبر شده بهای بلند دادند و پیشنهاد کردند که استحصال این نمودی محصولات در جمهوری زیاد کرده شود و کارخانه‌های کارکرد و صادرات آن نایل گردند. پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان اقدام صاحبکاران محلی را نشانه واضحی دستگیری سیاست بنیادکارانه حکومت جمهوری تاجیکستان ارزیابی کرده آنها را با سهمگذاری بیشتر در تطبیق هدف چهارم استراتژی صنعتی کنانی با سرعت مملکت هدایت نمودند. صاحبکاران وعده دادند که با استفاده از امتیازهای فراهم آورده دولت در رشد اقتصاد ملی سهمی بیشتر خواهند گذاشت. در دهه باستانده دهات سرازم شهر پنجکن اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان از استفاده عاقلانه زمین نزد حولگی برادران عبدالرؤوف و ادهم وایسف‌ها دیدن نمودند. برادران عبدالرؤوف و ادهم وایسف‌ها همساله از همین زمین نزد حولگی 2 حاصل گرفته در برابر تأمین احتیاجات عائله همزمان انواع گوناگون محصولات را به فروش نیز میبرند. 12 سپتامبر سال 2020 اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان ضمن سفر کاری در شهر پنجکند ولایت سوغ در دهه باستانده دهات سرازم از استفاده عاقلانه زمین نزد حولگی برادران عبدالرؤوف و ادهم وایسف‌ها دیدن نمودند. مساحت زمین در اختیار داشته برادران وایسف‌ها 1000 متر مربع را تشکیل داده 10 صد یک قطعه زراعتکاری این عائله را تشکیل می‌دهد. خواجگیداران با مقصد استفاده عاقلانه زمین در دوره هدایت‌های پیشوای معظم ملت هر یک وجب زمین را ثمرناک استفاده برده انواع گوناگون زراعت‌های کشاورزی از جمله پمیدور و بادرینگ، سبزی، کارتوشکا و پیاز، شلغم، تورب، کرم، قلمفور بلغاری، مکه دان، لوبیاگی و دیگر زراعت‌های کشاورزی کش نمودند. участка نزد حولگی ما با برادرم یک جای 10 سوتیق یکم حاصل به کارتوشکا شنونده بودیم. کارتوشکا خیلی خوب گرفتیم. پس از کارتوشکا پامیدور، بادرینگ، کرم حاصل دویم به کبودی کوریدیم و حاصل خوب گرفتیم. برای زمستان با ذخیره نمودیم. ما سخنهای جناب عالی سرمشق کار خود کرده همیشه کوشش می نماییم که از زمین حاصل خیلی خوب گیریم. منتداری می نماییم که جناب عالی را قدماشان به خانه ما نور گرفت. از همین زمین حاصل خوب می گیریم. ماندگیش بازار برآورده میفروشیم. ما همین زمین 40 درخت میوگی داریم. 6 نمودش هست. زردالو، شفتالو، انار، گیلاس، آلو هستند. ذخیره میکنیم زمستان با. منتدار خود را بیان میکنم که جناب عالی و مرد دهقان خیلی دستگیری کردند. در سمت باغداری نیز در خواجگی وایسف‌ها توجه بیشتر ظاهر گردیده 6 نوع درختان میوه دهنده اساس باغی نزد حولگی آنها را تشکیل میدهد. قابل به ذکر است که برادران عبدالرؤوف و ادهم وایسف‌ها همساله از همین زمین نزد حولگی 2 حاصل گرفته در برابر تامین احتیاجات عائله همزمان انواع گوناگون محصولات را به فروش نیز میبرند. امسال این دهقانان اصیل میدان کشت کارتوشکا را 2 برابر زیاد نموده حاصل خوب نیز به دست آوردند. حالا بعد گرفتن حاصل یکم برادران کشت دوم زراعت‌ها را به راه ماندند که نشونمای خوب دارد. در جمعیت دهات سرازم زیاده از 34,000 اهالی زندگانی کرده با کشاورزی و با چارواداری مشغولند.
аҳолӣ асосан мардуми ҷамоати деҳоти саразм гуфтаҳои пешвои муаззами миллатро дастгирӣ карда аз заминҳои назди ҳавлигӣ аз заминҳои ёрирасон ва аз заминҳои саҳмӣ худошон камаш 1 сол ба 2 бор ҳосил гирифта на фақат оилаҳои худошонро таъмин намуда балки бозори шаҳри Панҷакентро бозорҳои Хуҷанду Душанбера бо маҳсулотҳои тару тоза таъмин карда истодаенд. пешвои муаззами миллат ба оилаи Воисуфо барои истифодаи самараноки замин ва бо ин восита дастгирӣ намудани сиёсати давлату ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон изҳори сипос карда ба бародарон ҷиҳати зиёд намудани истеҳсоли анвои гуногуни маҳсулот ва рушди боғу тогзор дастуру маслиҳатҳои муфид доданд. мо аз ду бародарон як ҷойба зиндагӣ мекунем. баробаре ба замин коркарданамон боз уста мебошем, чи дар урфият мегӯяд ки ҳунар беҳ аз моли падар. суханонро ҷаноби олӣ ҳар дафъа такрор менамоянд. омӯхтани забон донистони ҳунар хеле хуб аст. мо аз ҷаноби олӣ хеле миннатдорем. омадани пешвои миллат бо хонаи моро хеле шод кард. раҳмат ба ҷаноби олӣ. дар ҳамин ҷо президенти мамлакат ҳамчунин аз намоиши маҳсули заҳмати бародарон ва захираи маводи озуқаи ин оила дидан намуданд. иттилоъ дода шуд ки ҳамасола ба унвони хонаводаи Воисуфо аз ҳамин замини назди ҳавлигии худ ва боғоти он маҷмӯи гуногуни хӯрданиҳо аз ҷумла мураббо, шарбати мева ва намудҳои гуногуни хӯришҳо захира менамоянд. захираи картошка, пиёз, сабзӣ, биринҷ ва дигар номгӯи лӯбиёгӣ низ маҳз аз ҳамин замин аст. дар ин анбори нигоҳдорӣ мо ҳамаи намуди маҳсулотое ки барои зимистонгузорӣ захира карда мешаванд захира кардаем. мо аҳли оилаи Воисуфо беҳад хурсанд ҳастем ки имрӯз асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба хонаи мо ташриф оварданд. ҳузури он кас ба мо якҷаҳон илҳом бахшид. мо барои омаданашон сипоси беандозаи худро изҳор менамоем. беҳад суҳбати самимӣ гузарондем ва барои захира мин баъд низ захира намудани чунин консерваҳову сабзавотҳо маслиҳатҳои муфид доданд. мо ин маслиҳатҳои он касро шиори худ мекунем ва дар оянда низ кӯшиш менамоем ки маҳсулотҳои зимистонгузарониро бисёртар захира намоем. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба маҳорати кадбонугии бо унвони хонавода ҷиҳати омода намудани таомҳои миллӣ баҳои баланд доданд. дар ҳамин ҷо ҳамчунин ҷиҳати дастгирии сиёсати ҳукумати кишвар дар самти истифодаи самараноки замин ба бародарон Абдурауф ва Адҳам Воисуфо тӯҳфаҳои пешвои миллат тақдим карда шуд. мо ҳамин масъулиятро аз замини назди ҳавлигӣ худмон гирифтем барои захира кардани зимистон, мураббо, барои обу авқот тамат бо захира мекунем. мана имрӯз ҷаноби олӣ ба хонаи мо ташриф оварданд, суҳбат карданд бо моҳон, бисёр маслиҳатҳои муфид доданд. бисёр шод ҳастем ки ҷаноби олӣ имрӯз дар шаҳри Моҳон меҳмони Моҳон шуданд. ҷаноби олӣ ба мо маслиҳатҳои бисёр хубӣ доданд ки аз манимин заминҳои назди ҳавлигӣ чӣ қадar ки мо қувват сарф карда кор кунем, ҳама қадar маҳсулоти хуб ба даст оварда метавонистагем. мо бо ҳаракат мекунем ки гуфтаҳои ҷаноби олиро иҷро кунем. мавриди зикр аст ки дар деҳоте ки бародарон Воисуфо ба сар мебаранд беш аз 34 000 аҳолӣ зиндагӣ карда ҳамаи онҳо тавассути самаранок истифода бурдани заминҳои назди ҳавлигӣ ҳамасола то 2 ҳосил ба даст меоранд. аз хориҷа чи аст дар болои дастархон? аз хориҷӣ нест ҳечи. ҳама истеҳсоли ватанӣ пас вале мо бисёраш бештар аст аз назди ҳавлигӣ худатон. барои зиндагӣ чизе ки лозим аст ҳаст, вале бор ниви дигараша намондааст, вай набурдааст аз хонатон. ин писаро писаро ин калонаша ин хуб аст. ина келино бачаҳо ягон ҷоро хондем, тамом кардем? ё ки дехон? дехоне? чӣ парвариш мекунед? чӣ машғул? якам ҳосила картошка мондем, хеле хуб гирифтем. дуюм ҳосила помидор, бодри, карам шундем, акам ҳосила заминои президенти ҳам дорем? дорем. чӣ киш мекунед? инҷо барам ҳамин картошка ҳосили наз бигиред? аз як гектар чанд мегиред? 150 мақои мегирем.
زندگی را میبرن؟ میبرم دیگه ماندگیش بازار برآمده دیگه برآمده؟ وای ما تاکیدای ما نه حاضر من همین زمینه حاضرم کانترکت پای کردیم این خانه دا کی است همراه شما اینجا کم کم دست نمیرسه نباشد سه حاصل پورا گرفتم ممکن سه حاصل کم کم باید یا جوشه خیلی موقتی گرمخانه کنید بیستان باش کبوتی میکنید فروختن میگیرید پیاز، گشنیج، укроп, редиска, чеснок, чеснок и мака. А то картошкара парнида возит. Hamин шел дар Душанбе мой феврал. Картошка на бро, каринтол. Я как панжо сомо. Ne odamı spigera. Hamana metona. Deki as odamı ki odamı kondoran odamı var da ne kara. Avkene? Dora istese okunan da fakatçı. Kime kara? Bozor dora miras savda daromat migra zindekşemiyor. Amin. Dora nazi aldıgra in nam mehrona ne pşona çand oyları. Naz kreton agar все. Yok ya coşa yakta parnikni agar ana nigoko yakta parniko diga zaruna şunu gelin romanana ne konu. Komisyonu zivison koras. Komisyonu şuna gire ihne söylüyorsun. İhne söyle gire mi? Daromat. Ben ya na daromat. O zaman noyabr pomidoro to'g'rish. Dekabrda alakay naq Osmon beradi. Qo'lom beradi. Yanvar va 1 kilo bodring, pomidor va bozor span somon. Ana ku odamki parnida bo'lsa mevarad, azdari xona mevarad. Bozorda namishini 20 somon azdari xona mevarad. Noye vay damdan şahar boxtarda Zaten az hazırlık darmadağını kaldı. 16 soğuklu zemin yagon niholes hava pardi. 36 ton mahsul ne gireceğiz? 36 ton. Yine de somonu hesapla çıkarmış ha. Ama posila vakti divisyonda ben kutar canım diyorum man bozordan amışın avundare halde bir bana habda hajda somon fırtan. Semo. Yakılar diyor. Habda hajda somon. Bilin xona da bachor kondeyi sodas. Maşin dorat, zindagi naz. Amin. Hedefi bu amin. Bir mardum kıraş kantar zahmet kaşıda rızkı rızışa payda okunar. Aziyat nakazat, muhtaç naşara bana başkası. Avkınız? Talvandaki bir şey koruyanda. Kantar zaman kaşın kadar buna sevmiyor. Sol zamana bayram. Все солой возьми. Dünyada. Çime şahit ilişkisi tutanamıyor. Hazır badini kovidinizde o çime şahit ilişkisi kayıt şu kadar ilgilenmiyor. Bak çime şahit. Agar korna kuni, kishna kuni, hop, fikri zindagi ra nabirیم چیکار می‌کنید؟ در بازار خورتن باشد، غلا نباشد چه؟ اونا پریمش. همین. بریم تاکیدات نه برای همین. ما نترسیم، نهاراسیم چور کنیم. کار کنیم، مهنت کنیم، برای خودمون کنیم. حالی اویله را تامین کنیم. در دورای کرما و زمستان من آواز کردی رحمت دادتونه. چه جانا بره. Hop, ya kısmı zivisona mı buraya? Ben kampları diğer bana gandumu orada diğer kartoşka göz zakira mekine kadığı diğer. Tamam, diğer şey. Hay, çok kilo ravan açmayım ona, ya 10 kilo kuş. Şir doğru. Ravanı zar tas, kaymak tas, cilgot tas, barayla bir o kazandı okuda ko. Böyle. Bara zindagi diğer şey de ko. Tabii. Yok ne? Böyle. Ayakta da barayı digara megire, komponi goma kire, na vay çeşitli tıraş beş oldu. Yakçam bir şey böyle zimiston kayla kadar megire. Kayla mı geliyor şu an? Kayla mı geliyor? Ravan atak. Zimistonla beraber. Çünkü hocam ayı joda kaburda olmayı çünkü kaburda. Bu tarafı var.
خیلی میگیرم امسال باید روانی خودشون پریام کرده میگیرم بعد اسرائیل کاری نکنید کلیم نه دخترو کلونو اسرائیل کاری نکنید هیچگاه نانه همون خیلی بالای در سخان را ممکن شکنه اگر بخورد بامون خوب کردن در کار اسرائیل کردن در کار نیست چند قدر که بخورد یکی کم کم بالای در اسرائیل نشود اسرائیل کاری در راه دادن در کار نیست صدفه کار بودن در کار هم روزگار داری در آیله در زندگی در خب صدفه میشود یک باید کمودی روزگار کمی بود مردان هم وزمی نمیشود маоши чизи марда мебаид буд сару либоси фарзандона хонаву дартона намекунед ҷо хобдона ҳамин аст худои таоло фармудааст ки ислебкороро мисли шайтон баробар кард занҳои тоҷик ӯзбек бисёр ҳунарманд ҳастанд кайвона ҳастанд ҳар чӣ карда метавонанд таомҳои болаззат карда метавонанд ҳамин вақт ҳаёт ва зиндагӣ мубориза аст вақт дода шудан дар кор нест иншоал ин чизо ҳам мегзарад ин калонпасисар мешавад вақт дода шудан дар кор нест заҳмат кашида зиндагиро пеш бурдан дар кор фарзандонро тарбия кардан дар кор хонаи дари ҳисоб кардем раҳмат тоза озода бале хуб аст бачаҳам ҷавон ҳастанд ёд мегиранд аз падару модаратон бале келоно ёд гиред бале баъд мешавад зиндагиамаш наҳарбуш як чизе ки марди моро ба қашохӣ ҳам солҳои пеш овард ана ҳамин исрифкорӣ буд ҳам хароҷотҳои беҳуда ва бемаънӣ хеле ҷавон ҳастанд бо хонем касб ҳунар ҳозир бозомӯзӣ кинем барои калонсолҳо ҳам касб ҳунаро аст тиҷоратда машғул ёрем сорикорӣ кунем тиҷорат кунем ما در ما خدمت نیست سلامت باشید مهمانی بهزی جان ای پیشوا خوش آمدید مشفیق و هم مهربان بر خانه ما خوش آمدید منزلی ما شد منور با قدومی پیشوا بر زمینی این سرازم ای پیشوا خوش آمدید افتخاری ما سرازم احیاگری فکری شما بحر ما شد ارمغان رمزی صفا خوش آمدید مرحبا گویم از دیل نور دیده تاج سر بر سرزمی باستانی پیشوا خوش آمدید شهر ما آباد امروز از قدم های شما نور دیده تاج و سر ای پیشوا خوش آمدید احسان باشم дар шаҳри панҷакен асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон аз намоишгоҳи кишоварзони шаҳр ва ҷамъоварии картошка дар хоҷагии деҳқонӣ роҳи абрешим дидан намуданд. гузориши хабарнигорони мо 12 сентябр асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар шаҳри панҷакент аз намоишгоҳи кишоварзони шаҳр ва ҷамъоварии картошка дар хоҷагии деҳқонӣ роҳи абрешим дидан намуданд. иттилоъ дода шуд ки деҳқонони шаҳри панҷакент бо истифода аз имкониятҳои мусоиди табиӣ ва риояи қоидаҳои агротехникӣ кишту парвариши зироатҳои кишоварзиро ба таври матлуб ба роҳ монданд. имсол дар ҳамаи шаклҳои хоҷагидории шаҳр майдони кишти зироатҳои кишоварзӣ 28152 гектарро ташкил додааст ки нисбат ба соли гузашта қариб 500 гектар зиёд мебошад. соли равон дар хоҷагиҳои шаҳри панҷакен 14473 гектар ғалладонагиҳо, 6623 гектар картошка ва 2126 гектар сабзавот кишт шуда буд. имрӯзҳо дар тамоми хоҷагиҳои деҳқонӣ ғонишини ҳосили сабзавот оғоз шуда истодааст ва дар водиҳо ки кишти картошка аслан барвақт оғоз меёбад дар водиҳо пурра картошкаро хоничӣ намуданд ва дар баланкӯҳо ки ҷамоатҳои деҳоти фароб моғиён шинг ворӯрида ки мебошад картошка фақат барои захираи тухмӣ корбарӣ намуд истодем. имсол 87 гектар картошка коридем
اساسا ما باغ تاک بسیارش 90 گکتار باغ هست تاک هست دوشنبه پایتخت با خوجاند با روسیه با صادرات میکنم مایزه اون سال کارتوشکا نقص شد 250 سنتینر گرفتیم. با سرور دولت محترم امامعلی رحمان اطلاع داده شد که کشاورزان شهر پنجکن با در نظر داشت وضع کنونی جامعه جهانی در کشت تکراری در میدان 2220 گکتار از جمله 82 از دست 3 گکتار کارتوشکا، 300 گکتار غله‌دانگی ها و 315 گکتار سبزیجات کاریدند که الکی قسماً جمع‌آوری گردیده در باقی مانده زمین ها کارهای حاصلخونداری ادامه دارد. به حالت دهه یکم ماه سپتامبر سال روان در همه شکل‌های خوجگیداری 225 تن مکه دان، 59856 تن کارتوشکا، 43075 تن سبزیجات، 12.5 تن میوه و 732 تن انگور استحصال گردیده است که نسبت به همین دوره سال گذشته زیاد میباشد. پرزیدنت مملکت محترم امامعلی رحمان ضمن شناسایی با وضع کشاورزی شهر با مهنت صداقتمندانه دهقانان بهای بلند داده جهت به گردش کشاورزی وارد کردن زمین‌های بیکار خوابیده و افزون نمودن استحصال محصولات به خوجگیداران توصیه‌های سودمند دادند. مورد ذکر است که در شهر پنجکن بر رشد ساحه باغ و تاک‌پروری توجه بیشتر ظاهر گردیده. تنها در دوام سال روان در میدان 15 گکتار باغ و تاکزار نو از جمله 8 گکتار باغ و 7 گکتار تاکزار بنیاد کرده شده است. همچنین 93 گکتار باغات و تاکزارهای کهنه برقرار گردیده. در همین زمینه حجم استحصال میوه زیاد شد. دهقانان شهر پنجکن کوشش ایستادند که اون زمین‌های تل تپه و زمین‌هایی که در ساحل دریای زرافشان بودند زمین‌های بیکار خود را به گردش کشاورزی نموده وارد نموده تمام اون زمین‌هایی که در زمان پیشتر در تل تپه برای بنیاد باغ و تاک ممنوع بود مثال در بعد از استقلالیت تمام اون زمین‌ها را به گردش کشاورزی وارد نموده مساحت گکتاری باغ تاک را زیاد نمودیم. در همینجا پیشوای معظم ملت محترم امامعلی رحمان همچنین با فعالیت خوجگی دهقانی راه ابریشم شناس شدند. خوجگی مذکور دارای 1460 گکتار زمین بوده. از این 259 از 119 گکتارش را زمین کرم آبی تشکیل می‌دهد. سمت اساسی فعالیت خوجگی سبزیجاتکاری بوده. همه ساله حاصل به دست آمده به بازارهای داخل و خارج کشور صادرات کرده می‌شود. وابسته به وضعیت به عمل آمده سهامداران خوجگی کشت و پرورش نوهای کارتوشکا را زیاد نموده در تامین امنیت عضوخوالی مملکت حصه نظر است می‌گذارند. همین است که بعد برداشت حاصل یکم خوجگیداران میدان تکراری کشت کارتوشکا را 2 برابر زیاد نمودند که حالا نشونمای خوب دارد. ضمن شناسایی با فعالیت خوجگی مذکور پرزیدنت مملکت محترم امامعلی رحمان دهقانان را با وسیع نمودن میدان کشت محصولات اولیه و رشد باغ و تاک‌پروری هدایت نمودند. کشاورزان وعده دادند که جهت عملی سازی برنامه‌های دولتی وابسته به بهتر گردانیدن سطح و صفت زندگی مردم همیشه تلاش نموده در تامین امنیت عضوخواری مملکت سهم ارزنده خود را می‌گذارند. جناب عالی کردی و خورد کردم حاضر گفتم بسیار تعریف وای کرد کادیا خوش پرسیدن که وزنش چقدر میشه درازش چقدر میشه خب بودگیشه وای کرد خودش وای شد چین کرده وای کرد دیدن که حقانه توغری کاده وای کرد که بسیارتر وای کنه تا گفت رحمت کار کرده میشه دست گفته بسیار تعریف وای کرد اکنون پیشوای ملت با وعده میتیم که خدا تعالی نصیب کند اینم نقصر کار میکنیم حاصل که این بلند برداشتن با حرکت میکنیم. از 2005 خواجگی دهقانی ما فعالیت دارد. خواجگی دهقانی سیر ساحه اقدام پیشوای ملت جناب عالی محترم امامعلی رحمان را گرفته ما با از 2011 با زنبور اصل پروری را به دست گرفتیم. با من مؤثر گشت که 2016 با همین اصل 2018 نوروز با همین اصل این سیوم مراتبه می شود که من با جناب عالی پیشوای ملت واخورده من از قدم های آن کس از واخوری آن کس بهره‌مند شده کوشش میکنم که باز آینده هم با مهنت کنیم خواجگی ما را آباد کنیم سهم خود را در عضوخواری مملکت گذاریم.
قابل به ذکر است که کشاورزان شهر پنجکن در دوره هدایت‌های پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان وابسته به زیاد نمودن میدان کشت و پرورش زراعت‌های کشاورزی از جمله شالی و دیگر نمود زراعت‌ها تلاش نموده امسال در میدان 1662 گکتار شالی کشت نمودند که نسبت به همین دوره سال گذشته 265 گکتار زیاد میباشد. با اطلاع مسئولین با مساعد آمدن وضع هوا در شهر پنجکن در میدان 2220 گکتار کشت تکراری زراعت گذرانیده شد که از این 33 گکتارش را شالی تشکیل می‌دهد. ایستادیم که در ساحل دریای زرافشان مساحت کشش شالی را زیاد نماییم. امروز که محترم جناب اولی بسیار دستورها دادند و آن پیشنهادهایی که جناب اولی دادند ما کوشش می‌نماییم که سرمشق کار خود نموده برای پیشرفت ساحه کشاورزی برای در سطح بلند وارد نمودن آن محصولاتی که دهقانان به دست میارند کوشش نماییم. من رئیس خواجگی دهقان به نام تایلان و جماعت دهات سرازم ارسلان غوث‌الدین میباشم. در خواجگی ما 491 گکتار زمین کشتی داریم. از این 350 گکتار زمین کشتی آبی میباشد. ما اساساً کشتی کارتشک پروری من امسال 80 گکتار کارتشک کاریدیم. بر وقتی حاصلناک از 1 گکتار تا 250-300 سنتر حاصل گرفتیم. باقی مانده زمین ما اساساً 200 گکتار زمین ما شالی میباشد. شالی کاری شالی همین دیوزره، پنج رود، نوهای گلزار، استقلال شالی های میکاریم از 1 گکتار تا 80-90 سنتر حاصل میگیرد. دهقان همین دهقان هست که اصل دهقان تا 100 سنتر هم حاصل میگیرد از 1 گکتار. تاکید کردن به موارد است که دهقانان و کشاورزان شهر پنجکن با به دست آوردن حاصل خوب از همه نمود زراعت‌ها در تامین امنیت و زوقواری مملکت حصه نظر است داشته در برابر تامین بازار داخله با محصولات‌های تر و تازه صادرات اکثر نمود محصولات کشاورزی را به خارج کشور راه اندازی می‌کنند. امروز در شهرک سرازم شهر پنجکن اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان بینای نوی مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 72 را افتتاح نمودند. بینای نوی مکتب که با مبلغ گذاری جمعیت دارای مسئولیت محدود زرافشان ساخته شده است با سیستم یگانه گرمدهی مجهز بوده در موسم تیرماه و زمستان تمام مؤسسه های تعلیمی را با گرمی تامین میکند. همکاران ما در این خصوص گزارش میدهند. 12 سپتامبر سال 2020 اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان در شهرک سرازم شهر پنجکن بینای نوی مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 72 را مورد استفاده قرار دادند.
аснои боздид ба сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон иттилоъ доданд ки муассисаи навбунёди се ошиёна барои 1280 хонанда дар 2 баст пешбинӣ шуда дар он шароити муосири илмомӯзӣ фароҳам мебошад. шароите ки бо ташаббуси пешвои муаззами миллат асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба мо фароҳам оварда шуд, як тӯҳфае буд барои мо ки ин ҳама бояд қадраш донад. ба қадри ин тӯҳфа расад. ин шароите ки имрӯз ман дида истодик ин симхонаи барҳаво шароити ба стандарти ҷаҳонӣ ҷавобгӯ ҳамаи кабинетҳои ҳар як кабинетҳои фаннӣ бо 2 нусха кабинети физика, химия, синфҳои ибтидоӣ, толори варзишии хеле барҳавои муҷаҳҳаз. мо миннатдории худро аз ҷониби ҳамаи омӯзгорони ҳамин муассиса ва ҷаноби олӣ асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ муҳтарам эмомалӣ раҳмон расонида ҳастам. гар ватан дилро ту мехоҳӣ фидо созам ба ҷон, дил барои меҳри ту эй меҳри ман бошад макон. ман хонандаи синфи 11 яхшибоева ясмина сипосгузор аз онам ки пешвои муаззами миллат ба мо чунин муассисаи бошукӯҳ ки бо тамоми таҷҳизотҳои замонавӣ муҷаҳҳаз шудааст тақдим намуданд. дар иншоот 26 симхона, ҳар кадоме бо 24 ҷойи нишаст, симхонаҳои фаннии информатика, забонҳои русиву англисӣ, озмоишгоҳҳои фанҳои химия, физика, ҳуҷраи омӯзгорон ва дигар иншооти ёрирасон ҷойгир карда шудааст. муассиса бо 46 компютер, тахтаи электронӣ, лавозимот барои гузаронидани озмоишҳо дар дарсҳои физикаву химия таъмин мебошад. ба хотири боз ҳам беҳтар ба роҳ мондани омӯзиши илмҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ, инчунин барои тавсеяи тафаккури техникии насли наврас, пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон солҳои 2020-2040-ро 20 солаи омӯзиш ва рушди фанҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ дар соҳаи илму маориф эълон карданд. дар бинои нави муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 72 шаҳри Панҷакент барои амалишавии ин ҳадаф тамоми шароитҳо фароҳам мебошад. қариб 100% аз фани риёзӣ бои 5 олад. алгебра бои 5. аввал ман пурсидам, даст бардоштам, бовар накардам. ина вайда журнали синфӣ, ина бо физика анахем қариб 60%. ана хотираи ман шумо як ҷаҳон ташаккур надоред. даст кунед. оянда тоиштон дар дасти шумо ҷавонони имрӯза. омӯзгорон аз мавриди истифода қарор гирифтани бинои нави муассиса ки дорои имкониятҳои муосири таълим мебошад, рӯбаланд шуда мехоҳанд дар оянда хонандагонро барои иштирок дар олимпиадаҳои ҷумҳуриявиву байналмилалӣ бештар омода намоянд. мо дар 3 семина таҳсил мекардем ва барои гузарондани корҳои берун аз синфӣ, берун аз мактабӣ он қадар шароити хуб надоштем. ана имрӯз ин муассисаи таълимӣ ки бо кӯшишу саъю талошҳои пешвои муаззами миллат барои мо мардуми шаҳраки Сараз бунёд карданд, ба тамоми талаботҳои имрӯзаи таҳсил ҷавобгӯ аст ва барои тамоми фанҳои таълимӣ кабинетҳои муҷаҳҳаз, махсусан барои фанҳои дақиқ ки 20 солаи ҳамин фанҳоя пешвои муаззами миллат эълон карданд ҷавобгӯ мебошад. мо акнун саъю талош меварзем ки шогирдони худро тарбия карда истода дар олимпиадаҳои ҷумҳуриявӣ ки иштирок мекунанд ва ҷойҳои сазовор соҳиб шуда истоданд, имрӯз ба сатҳи байналхалқӣ барорем. ман дар синфи 11 А таҳсил менамоям. мо фахр аз он мекунем ки дар чунин муассисаи бошукӯҳ ва дорои таҷҳизотҳои замонавӣ таҳсил менамоем. мо хонандагони синфи 11 ваъда медиҳем ки муассисаро бо баҳои хубу аъло хатм намуда ба донишгоҳҳои олии кишварамон дохил шуда ҳамчун мутахассис ба ватани азизи худ хизмат кунем.
то мавриди истифода қарор гирифтани бинои нави мактаби 72 шаҳри Панҷакент хонандагон ки шумораашон ба 850 нафар мерасад дар бинои хурди як ошиёна таҳсил мекарданд. аз сабаби норасоии ҷои нишаст таълим дар муассиса дар се баст сурат мегирифт. акнун бо қомат афрохтани бинои нави се ошиёна мушкилии омӯзгорону хонандагони шаҳраки саразми шаҳри Панҷакент аз байн рафт. дар мактаби ки мо пеш аз ин таҳсил мекардем хонандагон дар қариб 3 баст таҳсил мекарданд. синфхона якум намерасид, дигараш шароитҳои барои гузарондани таҷрибаҳо дар дарсгоҳҳои фаннӣ имкон набуд ки мо ҳамин хел шароитҳое надоштем ки дар онҷо ҳама ҷиҳатҳои ин фанҳоро дуруст ташкил кунем. имрӯз дар ин мактаби нав барои анҷом додани ҳама гуна таҷрибаҳо, барои дуруст омӯхтани ҳамин фанҳо тамоми шароитҳо фароҳам оварда шудааст дар сатҳи стандарти ҷаҳонӣ. ман сипосгузор аз онам ки пешвои муаззами миллат ба деҳоти мо барои наврасони мо чунин бинои зеборо тӯҳфа намуданд. мо ба пешвои бузурги миллат барои ин ғамхориашон сипосгузорем. ман ифтихорманд аз онам ки дар чунин мактаби бузург таҳсил намуда мактабро дар ҳамин ҷо хатм менамоям. дар ҷавоб ман қавл медиҳам ки мактабро бо баҳои хуб аъло хатм намуда ба донишгоҳиҳо олии кишварамон дохил шавам ва соҳиби ихтисос шуда ба ватани азизам хизмати арзанда намоям. бинои нави мактаб ки бо маблағгузории ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Зарафшон сохта шудааст, бо системаи ягонаи гармидиҳӣ муҷаҳҳаз буда дар мавсими тирамоҳу зимистон тамоми муассисаи таълимиро бо гармӣ таъмин мекунад. мактаб бо ҳамаи инфраструктураҳояш ба истифода дода шуд. дар мактаб тамоми таҷҳизотҳои замонавӣ таҷҳизонда шудааст, яъне партаҳо, стулҳо, столҳо, ҷевонҳо, яъне барои синфҳои компютерӣ, компютерҳои замонавӣ ва инчунин дар толорҳои варзишӣ, яъне тамоми намуди снарядҳо ҳамааш таҷҳизонда шудааст. мактаб бо сифати хеле хуб бо масолиҳҳои яъне ватанӣ сохта шудааст. бо мақсади ҷалби хонандагон ба тарзи ҳаёти солим ва машғул шудан ба варзиш дар бинои нави муассисаи таҳсилоти миёнаи рақами 72 толори варзишӣ бунёд шудааст. дар ин толор муҳассилин ба обу тоби бадан, бозиҳои волейболу баскетбол ва дигар бозиҳои варзишӣ машғул хоҳанд шуд. ман хоҷаму баҳрулло донишгоҳи давлатии омӯзгории Тоҷикистон ба номи Сариддин Айниро тариқи квотаи президентӣ хатм намуда дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 72 шаҳраки Сараз ҳамчун омӯзгори фанни химия фаъолият бурда истодам. миннатдории худро ба пешвои маорифпарвари миллат, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ мерасонам ки мо ҷавононро дастгирӣ менамоянд. ҷавобан ба чунин ғамхориашон чун омӯзгори соҳа барои таълиму тарбияи насли наврас саҳм гузошта ба ватан ва халқи хеш хизмат менамоям. мехоҳам миннатдории худро ба пешвои муаззами миллат бирасонам ки барои мо ҷавонони ояндасози миллат чунин мактаби зебою нави замонавиро ҳадя намуданд. ғамхориву дастгирии сарвари давлат нисбати насли наврас хеле назаррас аст. маҳз ин ғамхориҳои сарвари давлат моро водор месозад ки баҳри ободиву гулгулшукофоии ватанамон саҳми босазои хешро гузорем. дар атрофи муассисаи навбунёд гулҳои рангоранг ва дарахтони ҳамешасабз чинонида шуда роҳравҳо сафҳолакпӯш гардиданд. ин ҳама ба намои зоҳирии мактаб зебогии дигар зам мекунад. воқеан ҳам маориф аз самтҳои афзалиятноки сиёсати ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба шумор рафта зери ғамхориҳои доимӣ қарор дорад. маҳз дар натиҷаи дастгириҳои давлату ҳукумати мамлакат хоса пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳамасола дар ҷумҳурӣ муассисаҳои нави таълимӣ бунёду навсозӣ гардида мушкилоти омӯзгорону хонандагон марҳила ба марҳила ҳалли худро пайдо мекунад. اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت کشور محترم امامعلی رحمان از نخستین روزهای به عرصه سیاست قدم گذاشتند. ساحه معارف را از افضلیت‌های سیاست دولتداری خویش اعلام داشته و تجدید مکتب و تعلیم و تربیت توجه مخصوص ظاهر کردند. خوشبختانه امروز ما شاهد یک مؤسسه با حشمت هستیم. این یکی از تحفه ارزنده از جانب حکومت جمهوری تاجیکستان به اهل آموزگاران کارمندان ساحه معارف می باشد. در جواب قدرشناس‌های پیشوای ملت
مسئولیت ما آموزگاران در کار تعلیم تربیت نسل نو بیشتر است و ما می توانیم از عهده این کار با حس مسئولیت شناسی از عهده این وظیفه سربلندانه میبراییم. давоми солҳои соҳиб истиқлолии мамлакат дар шаҳри Панҷакен дар маҷмӯъ 34 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ бо 8759 ҷойи нишаст ва 2 муассисаи томактабӣ сохта ба истифода дода шудааст. То ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳр боз 5 мактаби наву замонавӣ бунёд хоҳад шуд. Инчунин сохта ба истифода додани симхонаҳои иловагӣ дар назди муассисаҳои таълимии шаҳр низ дар назар аст. дар доираи сафари корӣ дар шаҳри Панҷакен асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон шӯъбаи минтақавии раёсати агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсияи ҷумҳурии Тоҷикистон дар водии Зарафшони вилояти Суғдро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. Кормандон ба масъалаи ободу зебо гардидани гидроатроф ва саҳни бинои шӯъба низ таваҷҷӯҳ зоҳир намуданд. дар гирду атрофи бино гулу буттаҳои ороишӣ ва ниҳоли дарахтони сояафкан шинонида шудааст. 12 сентябри соли 2020 асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар доираи сафари корӣ дар шаҳри Панҷакен шӯъбаи минтақавии раёсати агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсияи ҷумҳурии Тоҷикистон дар водии Зарафшони вилояти Суғдро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. иншооти нав дар кӯчаи лоиқ шералии шаҳри Панҷакен қомат афрохта корҳои сохтмонӣ дар муддати кӯтоҳ ва бо сифати баланд анҷом дода шуд. зимни шиносоӣ ба пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ дода шуд ки бино аз таххона ва 3 ошиёна иборат буда дар он барои кормандон шароити хуби корӣ фароҳам оварда шудааст. дар даромадгоҳи бино қуттии арзу шикоятҳои шаҳрвандон мавҷуд мебошад шудааст. робитаи ҷомеаро бо мақомот бештар намуда саҳми онҳоро дар мубориза бо ин зуҳуроти номатлуби ҷомеа зиёд мегардонад. таххонаи бино аз толори варзишӣ, ошхона ва дигар ҳуҷраҳои кориву иншооти ёрирасон иборат мебошад. толори варзишӣ бо лавозимоти гуногуни соҳавӣ муҷаҳҳаз буда дар он кормандон метавонанд ба обу тоби бадан машғул шаванд. ифтитоҳи бинои шӯъбаи минтақавӣ дар водии Зарафшони раёсати агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсияи ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд ба яке аз санаҳои муҳими давлатдории халқи тоҷик, яъне 29-мин солгарди истиқлолияти давлатии кишвари маҳбубамон рост омадааст. иншооти нави муосир дар доираи дастуру ҳидоятҳои бевоситаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар самти фароҳам сохтани шароити мусоиди корӣ барои хизматчиёни давлатӣ ва кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ба истиқболи ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон сохта шудааст. ҳама ин ғамхориҳои сарвари давлат ва ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон моро водор менамояд ки баҳри иҷрои пурмасъулияти уҳдадорию вазифаҳои хизматии худ пурмасъулият буда барои пешгирӣ ва рафъи ҷиноят ва ҳуқуқвайронкуниҳои коррупсионӣ тамоми чораҳои заруриро роҳандозӣ намоем. дар ошёнаи якуми бинои шӯъбаи минтақавӣ ҳуҷраи навбатдори оперативӣ, утоқҳои корӣ ва китобхона ҷойгир аст. китобхонаи шӯъба бо садҳо нусха адабиёти соҳавию бадеӣ ғанӣ гардонида шудааст. адабиёти он аз рӯи мавзӯъҳо аз ҷумла асарҳои пешвои миллат, китобҳо оид ба дастовардҳои истиқлол, китобҳои бадеӣ, адабиёт оид ба сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ, коррупсия ва масъалаҳои вобаста ба он ҷудо карда шудааст. кормандони шӯъбаи минтақавии раёсати агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсияи ҷумҳурии Тоҷикистон дар водии Зарафшони вилояти Суғд имкон доранд ки дар вақтҳои холигӣ аз адабиёти бадеиву соҳавии китобхона истифода намуда донишу малакаи касбии хешро такмил диҳанд. имрӯз барои кормандони агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсияи ҷумҳурии Тоҷикистон алал хусус кормандони шӯъбаи минтақавии раёсати агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсияи ҷумҳурии Тоҷикистон дар водии Зарафшони вилояти Суғд як рӯзи фаромӯшнашаванда ва таърихӣ мебошад. зеро боиси ифтихор ва сарфарозист ки аз ҷониби асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба истифода додани бинои маъмурии хизматӣ дорои тамоми шароити мусоиди корӣ мавриди истифодабарӣ қарор дода шуд. ин дастгириҳои давлат ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон маротибаи аввал набуда
ба ифтитоҳ додани чунин бинои муосири корӣ барои кормандони шӯъбаи минтақавӣ ин аз ҳар як кормандони шӯъбаи минтақавӣ умуман кормандони сохторҳои низомӣ тақозо мекунад ки бо як ҳисси баланди ватандӯстӣ бо як фаъолияти касбии корӣ дар ҷодаи ҳифзи ҳуқуқу озодиҳои инсон ва шаҳрванд ҷиҳати таъмин намудани адолати иҷтимоӣ, тартиботи ҳуқуқӣ, қонуният, фаъолияти касбиро самаранок ба роҳ монанд то тавонанд дар таъмин намудани волояти қонун ва пешрафти давлати навини миллии тоҷикон саҳми арзанда дошта бошанд. қабати дуюми иншоот барои ҳуҷраҳои корӣ пешбинӣ гардидааст. дар ҳама ошёнаҳо ва гирду атрофи бино камераҳои назоратӣ насб карда шудаанд. дар ошёнаи сеюми бинои тоза бунёд 3 хонаи дуҳуҷрагӣ барои кормандон бунёд гардидааст. ҳамаи хонаҳо бо ҷиҳоз ва ашёи рӯзгор таъмин шудаанд. ин дастгириву ғамхориҳои роҳбарияти давлат ва ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон хоса пешвои муаззами миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба хотири беҳтар шудани шароити зисту зиндагонии кормандони соҳа равона гардида масъулияти онҳоро ҷиҳати дар амал татбиқ намудани дастуру супоришҳои сарвари давлат, баланд бардоштани эътимоди аҳолӣ ба мақомоти давлатӣ ва афзоиши самаранокии мубориза бар зидди коррупсия дучанд мегардонад. имрӯз бо ибтикор ва дастгириҳои бевоситаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон бинои нави шӯъбаи минтақавӣ дар водии зарафшони раёсати агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсияи ҷумҳурии тоҷикистон дар вилояти Суғд мавриди истифода қарор дода шуд. бинои мазкур бо тамоми таҷҳизотҳои зарурӣ, мизу курсӣ ва шароити беҳтарини корӣ муҷаҳҳаз гардонида шудааст. ҷавобан ба ин ғамхорӣ ва дастгириҳои пайвастаи пешвои муаззами миллат мо кормандони шӯъбаи минтақавӣ дар водии зарафшони раёсати агентии назорати давлатии молиявӣ мубориза бо коррупсияи ҷумҳурии тоҷикистон дар вилояти Суғд тамоми кӯшишу ғайрати худро ба он равона месозем ки баҳри пешгирӣ ошкор кардани ҷиноятҳои иқтисодии хусусияти коррупсионӣ дошта ва баҳри ғанӣ гардонидани буҷет ва паст кардани хавфи коррупсия дар ҷомеа саҳми арзандаи худро гузорем. кормандон ба масъалаи ободу зебо гардонидани гирду атроф ва саҳни бинои шӯъба низ таваҷҷӯҳ зоҳир намуданд. дар гирду атрофи бино гулу буттаҳои ороишӣ ва ниҳоли дарахтони сояафкан шинонида шудааст. баъд аз шиносоӣ бо шароит ва имкониятҳои корӣ дар иншооти нав, президенти мамлакат муҳтарам эмомалӣ раҳмон мавриди истифода қарор гирифтани онро дар рӯзҳои таҷлил аз ҷашни фархундаи 29-мин солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон тӯҳфаи арзанда ба кормандони шӯъбаи минтақавии раёсати агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсияи ҷумҳурии тоҷикистон дар водии зарафшони вилояти Суғд номида онҳоро ба фаъолияти хубу пурсамар ҳидоят карданд. нимаи дуюми имрӯз асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ҷиҳати иштирок дар тантанаҳои ҷашнӣ бахшида ба 5500-солагии саразм ба ин макони таърихӣ ташриф оварданд. президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон нахуст дар ин мавзеи бостонӣ рамзи саразмро ки дар болои сутунпоя бо баландии 27 метр қомат афрохтааст ифтитоҳ карданд. баъди садо додани гимни саразм тантанаҳо ба муносибати 5500-солагии саразм оғоз ёфтанд. бояд гуфт ки арҷгузорӣ ба арзишҳои таърихӣ, фарҳангӣ ва расму оинҳои мардумӣ, инчунин баргузории солгарди бузургони илму адаб, сиёсат, маориф ва фарҳанги гузаштаву муосир, тарғибу ташвиқ, таҳқиқ ва таълими осору афкори онҳо ва ҳифзи мероси адабию фарҳангӣ ва таърихиву илмӣ дар даврони соҳибистиқлолии мамлакат бешубҳа аз сиёсати дурандешона ва фарҳангпарваронаи пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон сарчашма мегиранд. дар ҳузури сарвари давлат муаррифии дарвозаи саразм сурат гирифт. дарвозаи ин гӯшаи таърихии зинда миллат тоҷик бо сангҳои қиматбаҳои ороишӣ нақшбандӣ шуда дар он рамзҳо ва акси асбобу ашёи аз ин минтақа дарёфт гардида таҷассум ёфтаанд. баландии дарвоза 12 метр ва паҳнои он 45 метр мебошад. дарвозаи мобайнӣ бошад бо баландии 12 метр ва паҳнои 8 метр бо сифати баланди меъмории миллӣ бунёд ёфтааст. президенти мамлакат муҳтарам эмомалӣ раҳмон аз ҳафти ин мавзеъ боздид ба амал оварданд. бояд тазаккур дод ки дар замони истиқлоли давлатии пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба ҳифзи ёдгориҳои таърихӣ таваҷҷӯҳи хоса зоҳир намуда пайваста зикр
фикр мекунад ки дар шароити ҷаҳонишавӣ яке аз вазифаҳои асосии ҳар давлат ҳифзи асолати миллӣ, забону фарҳанг ва ёдгориҳои таърихӣ ба ҳисоб меравад. баъд аз анҷоми боздид аз ҳафриёдҳо пешвои миллат аз хонаҳои саразмиёни қадим дидан намуданд. ин хонаҳо бо фарогирии фарҳангу суннат ва расму оинҳои хос ба шаҳрнишинони саразми бостонӣ бунёд ёфтаанд. дар асоси дастуру ҳидоятҳои хиратмандонаи президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар ҳамин макони таърихӣ осорхонаи таърихии бостоншиносии саразм бо тарҳ ва намои зебо ва бо риояи меъёрҳои сохтмонӣ خاص به ارزش‌های معماری ملی قامت افراخت و افتتاح آن نیز با اشتراک پیشوای معظم ملت صورت گرفت. در ممنونگاه تاریخی و باستانشناسی سرازم اینچنین برای معرفی و باستانشناسان وطنی و خارجی که با آموزش بیشتر یادگاری‌های شهر قدیمی سرازم توجه دارند مهمانخانه‌های معاصر به استفاده داده شد. در همایش سطح بلند که با اشتراک عالمان و دانشمندان شناخته جمهوری و نمایندگان کورپوس دیپلماتی مقیم شهر دوشنبه صورت گرفت، دوام منطقه همین سیاست می باشد و آن به 5500 سالگی شهر سرازم باستانی که بر روی خط جشنواره‌های جهانی یونسکو در سالهای 2020-2021 شامل گردیده است بخشیده شد. имрӯз дар пойгоҳи бостоншиносӣ саразм асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар назди олимон бостоншиносон ва фаъолони шаҳри панҷакент ба ифтихори 5500 солагии саразм суханронӣ карданд. нахуст сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ҳамаи ҳозирин ва тамоми мардуми кишварро ба муносибати 29-солагии истиқлоли давлатӣ ва 5500 солагии саразм табрику таҳният гуфтанд. сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ҳамаи донишмандону муҳаққиқон ва иштирокчиёни симпозиуми байналмилалии саразм оғози тамаддуни кишоварзӣ, ҳунармандӣ ва шаҳрсозии тоҷиконро ба диёри зебоманзари тоҷикистон ва шаҳри бостонии панҷакент хайрамақдам гуфтанд. президенти мамлакат муҳтарам эмомалӣ раҳмон таъкид доштанд ки арҷгузорӣ ба забони ширину шоиронаи тоҷикӣ, таъриху фарҳанги пурифтихор, эҳёи оину анъанаҳои неки аҷдодӣ, тарғиби мероси ниёгон ва ҳифзи ёдгориҳои моддиву маънавии халқи тоҷик ба мардуми шарифи тоҷикистон маҳз ба шарофати истиқлолу озодӣ муяссар гардид. имрӯз дар кишварамон 3000 ёдгории таърихӣ мавҷуд аст ки ҳар кадоми он таваҷҷӯҳи олимони маъруфи ватаниву хориҷӣ ва сайёҳону меҳмононро ба худ ҷалб менамояд. саразм яке аз чунин ёдгориҳои кӯҳан ба шумор меравад. маводу далелҳои илмии таърихиву бостоншиносӣ дар заминаи таҳқиқоти олимони ватаниву хориҷӣ барои ворид намудани саразм ба феҳристи ёдгориҳои фарҳангии юнеско пешниҳод гардиданд ва ин созмони бонуфуз 31 июли соли 2010 саразмро ба рӯйхати нодиртарин ёдгориҳои фарҳангии умумибашарӣ шомил намуд. қарор доид ба таҷдили ҷашни 5500 солагии саразм ба давраи комилан нави таҳқиқу омӯзиши ин ёдгории нодир такуни ҷиддӣ бахшид. президенти мамлакат муҳтарам эмомалӣ раҳмон таъкид доштанд ки ҳоло саҳифаҳои зиёди таърихи саразм таҳқиқ нашудаанд ва мо умед дорем ки донишмандони ватаниву хориҷӣ минбаъд низ саҳифаҳои норавшани таърихи ин маркази тамаддунро таҳқиқ намуда дастрасии ҷомеаи ҷаҳон хоҳанд кард. сарвари давлат бо итминон изҳор доштанд ки раванди ободкорӣ аз ҷониби соҳибкорону тоҷирони саховатпеша ва мардуми заҳматдӯсти шаҳри панҷакент минбаъд низ идома меёбад. дар охир президенти мамлакат таъкид намуданд ки мардуми бонангу номус ва шарафманди шаҳри панҷакент аз таърихи пурифтихор ва ниҳоят қадимаи худ ва дигаргуниву ободиҳои имрӯза нерӯи тоза гирифта дар фазои сулҳу оромӣ, суботи комили сиёсӣ ва ваҳдати миллии кишвари маҳбубамон барои пешрафти бимадаи диёри худ ҳифзи ёдгориҳои таърихиву фарҳангӣ ва суннатҳои арзишманди аҷдодӣ саъю талоши бештар мекунанд.
тадбирҳои ободонӣ ва бунёдкорӣ давоми солҳои соҳиби истиқлолӣ дар ноҳияи айнӣ боис гардид, ки ин ноҳияи Кӯҳистон рушд намуда, инфраструктури муосири кору зиндагӣ фароҳам оварда шавад. Танҳо бахшида ба ҷашни 30-солагии истиқлолӣ давлатӣ тибқи нақша дар ноҳия 500 иншооти таъиноти гуногун бунёду навсозӣ карда мешавад. То имрӯз беш аз 400 иншоот аз ин нақша мавриди амал қарор дошта, дар боқимонда иншоот корҳои сохтмониву навсозӣ идома дорад. гузориши хабарнигорони мо. ноҳияи айнии вилояти Суғ ки соли 1930 таъсис ёфтааст, шуғли асосии сокинонаш боғдорию зироаткорӣ ва чорводорӣ мебошад. ноҳияи айнӣ ҳамчун як гӯшаи муҳиму ободи Тоҷикистони соҳиби истиқлол, сарзамини дорои таърихи қадима ва имкониятҳои бои табиӣ буда, саҳми сокинони заҳматкаши он дар ободу пешрафта гардидани мамлакат назаррас аст. маҳз дар ҳамин диёр ёдгориҳои бағоят нодиру қадимаи тоҷикон, осори фарҳанги суғдӣ маҳфуз мондаву аз тамаддуни чандин ҳазорсолаи миллати тоҷик дарак медиҳад. табиати зебою нотакрори Искандаркул, кӯлҳои Аловиддин ва кӯҳҳои сарбафалаки фон ҷаҳонгардону кӯҳнавардони хориҷиро дар ҳайрат гузоштааст. дар ин ноҳияи кӯҳистони мамлакат, ки имрӯзҳо беш аз 80 000 аҳолӣ сукунат дорад, ҳамасола иншооти зиёди таъиноти гуногун мавриди баҳрабардорӣ қарор дода мешавад. баъди ба даст овардани истиқлол дар шаҳраку деҳоти ноҳияи айнӣ бо маблағгузории ҳукумати мамлакат ва ҷалби сармояи дохилию хориҷӣ тақрибан 1000 иншооти нав сохта ба истифода дода шудааст. ҳамзамон роҳу пулҳо ва дигар иншооти мавҷуда, ки дар гузашта ҳолати ногувор доштанд, таҷдиду навсозӣ гардиданд. аз ҷумла бо бунёди иншооти таъиноти гуногун аз қабили роҳу пул ва нақбҳо, корхонаҳои хурду бузурги саноатӣ, мактабу кӯдакистонҳо, майдончаҳои варзишӣ, муассисаҳои тандурустӣ, таҷдиду барқарорсозии мавзеъҳои таърихӣ ва марказҳои муосири хизматрасонӣ симои шаҳраку деҳоти ноҳия куллан дигар шуда, сатҳи зиндагии мардум беҳтару хубтар гардид. сокинони ноҳия бо эҳсоси баланди масъулиятшиносӣ ва ифтихори ватандорӣ ободию пешрафти ин гӯшаи зебои Тоҷикистонро, ки пеш аз ҳама бо кӯшишу талошҳои бевоситаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба вуҷуд омадааст, қадр мекунам ва дар рушди тамоми соҳаҳо бо азму иродаи қавӣ саҳми назаррас мегузоранд. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз соли 1993 то соли 2020 дар маҷмӯъ 17 маротиба бо сафари корӣ ба ноҳияи айнӣ ташриф оварда, дар маросими ба истифода додани даҳҳо иншооти хурду бузург, аз ҷумла корхонаҳои саноатӣ, биноҳои маъмурӣ, муассисаҳои таълимию тандурустӣ, фарҳангӣ ва марказҳои хизматрасонӣ иштирок намуда, сокинонро ба ободонию созандагӣ ҳидоят мекунанд. натиҷа ҳамин аст, ки дар ин давра рушди тамоми соҳаҳо таъмин гардида, сокинони меҳнатдӯсти ноҳия бо пуштибонӣ аз сиёсати пешгирифтаи ҳукумати мамлакат ҳамеша ба дастовардҳои қобили ситоиш ноил мегарданд. бузургтарин дастоварди замони соҳибистиқлолӣ навсозии роҳҳои мошингарди Душанбе-Чаноқ, айни Панҷакент, бунёди ду нақб Истиқлол ва Шаҳристон, инчунин ба истифода додани зеристгоҳи барқии Хуҷанд айнӣ ба ҳисоб меравад, ки бо мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтани иншооти мазкур зиндагии мардуми ноҳияи айнӣ куллан тағйир ёфт. хоса бо ба истифода додани нақбҳои мошингузари Истиқлол ва Шаҳристон дар масири Душанбе-Чаноқ, мушкилоти чандин солаи мардуми ноҳияи айнӣ, ки дар фасли зимистон дар бумбасти коммуникатсионӣ қарор доштанд, бартараф гардид. роҳ, бунёди роҳ, роҳи транзитӣ албатта ба рушди иқтисодию иҷтимоӣ ҳамон маҳал албатта таъсири бевоситаи худашро мерасонад. дар замони шӯравӣ барои 6 моҳ маводҳои зарурии хӯрокворӣ кашонда захира мекарданд, дигар раҳо баста буданд. баъд аз сохтмони ин туннелҳои азим ба маротиб сатҳи зиндагонӣ, сатҳи иҷтимоӣ, сатҳи иқтисодӣ дар ноҳия ба маротиб афзуд.
соли 2021 дар баробари дигар шаҳру ноҳияҳои мамлакат сокинони ноҳияи айнӣ низ 30-юмин солгарди истиқлоли давлатиро бо дастовардҳои назаррас таҷлил хоҳанд намуд, зеро аз рӯзҳои аввали ба тасвиб расидани фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон аз тарафи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ якҷо бо соҳибкорони ватандӯсти ноҳия бунёд, таъмир ва навсозии 500 иншооти таъиноти гуногун аз қабили мактабу кӯдакистонҳо, муассисаҳои тандурустӣ, корхонаҳои саноатӣ, ҳаммому кошонаҳои ҳуст, марказҳои савдою хизматрасонии замонавӣ, тарабхонаю меҳмонхона, майдончаҳои муосири варзишӣ ва дигар биноҳо ба нақша гирифта шуд, ки аз ин шумора то имрӯз 363 иншоот мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтааст. таъмин бо оби нӯшокӣ ва навсозии роҳҳои маҳаллӣ низ дар мадди назар дар маҷмӯъ тибқи нақшаи тартибдодаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия ба истиқболи ин ҷашн дар тамоми ҷамоати шаҳраку деҳот иншооти зарурӣ бунёд карда мешавад. қисмати бештари иншоотҳои ҷашнӣ аз тарафи соҳибкорон дар бунёди меҳмонхонаҳо дар мавзеъҳои сайёҳӣ Искандаркӯл, кӯлои Аловиддин ва ҳамзамон дар самти ҳамин шоҳроҳи Душанбе Хуҷанд ва айни Панҷакен сохта шуданд. ин мағозаҳои тиҷоратӣ, корхонаҳои истеҳсолӣ, марказҳои хизматрасонӣ ва дигар иншоотҳо албатта сохта ба истифоданд. тавре таъкид гардид, ноҳияи айнӣ дорои имкониятҳои бои табиӣ буда, имрӯзҳо комбинати металлургии Анзоб, корхонаи фаръии шахтаи Фон Яғноб, ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Талко Ресурс, комбинати металлургии Тоҷик ва дигар ширкатҳои бонуфуз ба истихроҷу коркард ва истеҳсоли сурмаю симоб, ангишт ва дигар намуди маъдан машғул буда, ҳиссаи онҳо дар таъмини сокинони маҳаллӣ бо ҷои кори доимӣ ва рушди иқтисоди миллӣ назаррас мебошад. طبق معلومات رسمی در 6 ماه اول سال 2020 حجم استحصال محصولات صنعتی در ناحیه قریب به 644 میلیون سومانی رسانیده شد. در این دوره 1 میلیون و 66 هزار تن انگشت، زیاده از 40 هزار تن کنسنترات 30% سرمدار و نزدیک 110 تن سیماب استحصال کرده شده است. در برابر فعالیت کارخانه‌های عظیم، اینچنین در ناحیه کارخانه‌های دوزندگی، کارکرد میوه و سبزیجات، استحصال مسائل ساختمانی و آب‌های نشکن تأسیس داده شده است که در آنها ساکنان زیاد با جای کار و معاش خوب تأمین گردیدند. بهر عملی‌گردانی هدف چهارم ملی صنعت‌کنی با سرعت مملکت و استقبال سزاوار از 30مین سالگرد استقلال دولتی در ناحیه عینی با دستگیری مقامات اجرایی حاکمیت دولتی از جانب صاحبکاران باز چندین کارگاه‌های نوی استحصالی ساخته به استفاده داده می‌شوند. در جماعت دهات اورمیتان یک کارخانه خرده هست که زنها در آنجا فعالیت میکنند، جامه دوزی میکنند، میان بندوزی میکنند. در جماعت دهات در اطلس و ادرس بافی میکنند. در دهه مدم ناحیه عینی که دوردستترین دهه می باشد، امروز زنان و بانوان ما قالین میبافند. خلاص در ناحیه امروزها تمام زنان و بانوان بیکار نیستند. حتی در خانه های خودشان از محصولات هایی که در زمین های خود به دست می آورند برای زمستان ذخیره میکنند. اساساً پیشرفت تمام ساحه‌ها از متخصصان حرفه‌ای وابستگی دارد. در مرحله صفتا نوی رشد دولت صاحب استقلال تاجیکستان بنیاد مؤسسه‌های معاصر تعلیمی که از جمله عامل‌های مهمترین مطابق سازی انفراستراکتور ساحه معارف به طلبات جهانی امروزه محسوب شده برای بیدار کردن ذوق نورسان و جوانان به آموزش علم و دانش نقش اساسی دارند تا رفع وسعت پیدا می‌کند. جهت عملی نمودن این هدف در زمان صاحب استقلالی در ناحیه عینی از حساب همه سرچشمه‌های مبلغ‌گذاری 15 مؤسسه نوی تعلیمی مورد بهره برداری قرار گرفته است. امروزها باشد ساختمان چندین مؤسسه‌های نوی تعلیمی در دهات ناحیه ادامه دارد. از جمله ساختمان مؤسسه‌های نوی تعلیمی در دهه‌های زیرآباد، خیرآباد، فدمه و موضع دشتی ورس ادامه دارد که در عرفه 30مین سالگرد استقلال دولتی به استفاده داده می‌شوند. 17 مؤسسه از جانب اصلاحات ساحه معارف پرره از ثمر کپیتالی در همین عرفه برآورده شد. زیاده از 54 عدد مکتب‌ها طریق گران مبلغ‌های به بازگشت گرفته برای تعمیر و ترمیم و برای خریدن
لوازمات های ضروری مکتبی مبلغ ها جدا گردیده، مکتب ها یک اندازه بعضی مادی تکنیکی خود را مستحکم گردانیدند. در همین عرفه تحت رهبری خردمندانه جناب عالی با دستگیری مقامات اجرایی حکومت دولتی ولایت سوخت در دهه زیرآباد برای 640 نفر خوانندگان مؤسسه ساخته ایستاده شده است که در عرفه 30 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان به استفاده داده می شود. همزمان از جانب صاحبکار در دهه خیرآباد برای 220 نفر خواننده ساختمان ادامه دارد که در عرفه جشن این هم به استفاده داده می شود. همچنین اعضای مبلغ‌های مقامات اجرایی حکومت دولتی ناحیه در دهه فدمیف که مکتب سالهای 50 قرن گذشته ساخته شده بود و به طلبات امروزه جوابگو نیست، الکی کارهای ساختمانی آغاز گردیدند. در این دوره در ناحیه عینی انشاءات ساحه تندرستی نیز نافسازی گردیده در مرکز و تمام دهه‌ها مرکزهای سلامتی و بنگاه‌های معاصر طبی مجهز با دستگاه و تجهیزات تشخیص و طبابت ساخته به استفاده داده شد. بیمارخانه‌های عملکننده نیز تعمیر و نافسازی گردیده در این زمینه خدمترسانی طبی بهتر گردید. عین زمان ساختمان بینای بیمارخانه در دهه اورمیتن ادامه دارد. در دوره استقلال جمهوری تاجیکستان در ناحیه عینی بسیار مؤسسه‌های تندرستی نو به کار شروع کردند، ساخته شدند، از نوسازی کرده شدند. از آن جمله 7 بنگاه طبی به کار سر کرد، 2 مرکز سلامتی دهات از نوسازی کرده شد. حاضر همه اون تجهیزات طبی که برای پیشبرد کار ضرور است در این بنگاه طبی دسترس کرده شدند. با خدمترسانی نسبت به سالهای پیشتر نهایت بهتر شده ایستاده است. در اولی استقلالیت جمهوری تاجیکستان در ناحیه عینی فقط یک دستگاه نفس‌دهی صنعی در شعبه جراحی بود، یک دستگاه صنعی در شعبه احیای نجات و بهزیستی بود که من امروز الکش در خود ناحیه عینی ما قریب که 10 تا دستگاه نفس‌دهی صنعی 8 اکسیژنراتور داریم. این پیشرفت ساحه تندرستی در ناحیه نشان می‌دهد. به همین مانند در ناحیه عینی ده‌ها انشاءات معاصر خدمترسانی و بناهای معموری تشکیلات و اداره‌ها با طرح جدید نوسازی کرده می‌شوند. در مجموع کارهای آبادانی و سازندگی اوج گرفته، ساکنان مهنت‌قرین این ناحیه در رشد و شکوفایی تاجیکستان سرجمانه زحمت می‌کشند. در شهر پنجکندی ولایت سوخت در دایره تدبیرهای آبادانی و سازندگی جهت سزاوار استقبال گرفتن جشن 30 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان چندین انشاءات گوناگون تعیینات بنیاد و نوسازی کرده شدند. امروزا در برخی از انشاءات کارهای ساختمانی ادامه داشته طبق نقشه تا سال 2021 مورد بهره برداری قرار داده می‌شوند. گزارش همکارانمان. انشاءات گوناگون زیبا و زمانوی، بیناهای بلندآشانه و مجموعه‌های معاصر خدمترسانی، همگی این دستاوردها نتیجه رونق یافتن کارهای آبادانی و سازندگی دوران صاحب استقلالی در حدود شهر پنجکند بوده، چون دیگر گوشه‌های تاجیکستان این شهر بستانی نیز در این مرحله سیمای خود را کلان در حدود شهر پنجکند بوده، چون دیگر گوشه‌های تاجیکستان این شهر بستانی نیز در این مرحله سیمای خود را کلان ابدادو سطح و صفت زندگی مردم به زینه‌های نو رشد رسید. با اقرار خود ساکنان شهر خصوصا توجه محترم امام علی رحمان شروع از سال 1993 سپس سالهای 1995 1996 2002 2003 2005 2008 2011 2012 2013 2015 2018 و همینک مراتبه 14 سال 2020 به شهر پنجکند سفر نموده ده‌ها انشاءات تعییناتشان گوناگون را مورد بهره برداری قرار دادند و برای بنیاد چندین انشاءات دیگر سنگ اساس گذاشتند. رفت کارهای آبادانی و سازندگی را در حدود شهر زیر نظارت شخصی قرار داده برای بهسازی اینفراستراکچور راه و نقلیات، کارخانه‌های صنعتی، مکتب و مؤسسه‌های تندرستی در حدود شهر پنجکند به مسئولین دستور و مصلحت‌های مفید دادند. با ابتکار رهبر دولت و در دایره هدف حکومت جمهوری تاجیکستان جهت رهایی از بنبست کمونیکاسیونی سال 2015 با اشتراک به واسطه پیشوای معظم ملت راه ماشینگرد عینی پنجکند پس از تجدید و نوسازی مورد بهره برداری قرار گرفت. این رویداد به مشکلات چندین ساله ساکنان وادی زرافشان نقطه گذاشته، عین حال این راه همچون محک اساسی رشد اقتصادی و اجتماعی شهر خدمت نموده ایستاده است. در مجموع تجدید و نوسازی راه دوشنبه چنوک در دوران صاحب استقلالی در برابر دیگر ساکنان ولایت سوخت برای ساکنان شهر پنجکند
панҷакент низ тӯҳфаи беназир ба шумор рафта рафтуҳои онҳоро бо пойтахти мамлакат ва дигар шаҳру ноҳияҳо дар тамоми фасли сол таъмин намуд. танҳо дар соли 2018 роҳбари давлат аснои сафари корӣ дар ҳудуди шаҳри панҷакент хатти интиқоли барқи 200 киловолтаи айни рӯдакӣ ва зеристгоҳи барқии рӯдакӣ, маҷмӯаи бузурги фарҳангию эҷодӣ ва боғчаи бачагунаи Наврӯзро мавриди баҳрабардорӣ қарор дода, аз намоиши кишоварзиву хоҷагиҳои деҳқонӣ дидан карданд, ки имрӯз ҳамагӣ иншооти бунёд гардида барои баланд бардоштани сатҳи некуавволии мардум хизмат намуда истоданд. феълан низ зери назорати сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ҳудуди шаҳр корҳои сохтмонӣ бо маром идома дошта дар доираи нақшачорабиниҳо бахшида ба 30-солагии истиқлолияти давлати ҷумҳурии Тоҷикистон бояд 405 иншоот мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шавад, ки то ба имрӯз нисфи бештари нақшаи мазкур амалӣ гардидааст. аз 405 иншооте ки ба нақша гирифта шуданд 277 иншоот мавриди истифода қарор дода шуданд. инам бошад муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ, муассисаи томактабӣ, бинои марказҳои саломатӣ дар ҷамоатҳои деҳот, кошонаи ҳусн, сартарошхона. айни замон дар ҳудуди шаҳри деҳоти Панҷакент сохтмони хонаҳои баландошона ҳозир идома доранд, ки дар 6 бинои истиқоматӣ сохтмон бо сурат идома доранд. сохтмони мактабҳо дар деҳаи Тагови халқ, мактаби муассисаи таҳсилоти миёнаи рақами 40, муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 18, дар ҷамоати деҳоти Фароб, дар маркази ҷамоат бинои нави мактаб сохта шуда истодааст. дар доираи нақшаи мазкур иншооти таъйиноташон гуногун бунёд гардида тибқи дастури роҳбари давлат пеш аз ҳама дастрасии сокинони деҳаҳои дурдаст ба хизматрасониҳои гуногун беҳтар карда мешавад. соли 2018 81 адад, дар соли 2019 161 адад ва дар идомаи 9 моҳи соли ҷорӣ дар ҳудуди шаҳр 35 иншоот мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифта, ба ин васила бунгоҳҳои нави тиббӣ, муассисаҳои таълимӣ, коргоҳу корхонаҳои нав, марказҳои хизматрасонӣ сохта ба истифода дода шуданд. аз ҷумла дар давоми солҳои 2018-2019 дар шаҳр 26 корхонаи нави истеҳсолӣ бунёд гардида, ба ин васила наздик ба 200 нафар сокинони маҳаллӣ соҳиби ҷои кори доимӣ гардиданд. дар доираи нақшаҳои идонаи 30-солагӣ дар шаҳр сохтмони муассисаҳои таълимӣ ва синфхонаҳо иловагӣ вусъати тоза пайдо намуда, раванди мазкур боис ба он гардид, ки масъалаи норасоии ҷои нишаст ба пуррагӣ ҳалли худро пайдо намояд. соли 2018 дар ҳудуди шаҳр 5 муассисаи нави таълимӣ ва соли 2019 3 адад таълимгоҳ ба истифода дода шуд, ки ҳамагии онҳо ба таҷҳизотҳои зарурӣ муҷаҳҳаз гардонида шуданд. дар маҷмӯъ то таҷлили 30-солагии истиқлолияти давлати ҷумҳурии Тоҷикистон 26 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ ва 3 муассисаи томактабӣ ба нақша гирифта шудааст, ки ба ин васила талаботи ҳамасола афзоиш ёбандаи аҳолӣ қонеъ карда мешавад. бахшида ба 30-солагии истиқлолияти давлати ҷумҳурии Тоҷикистон дар соли 2020-2021 дар назар дошта шудааст, ки зиёда аз 10 муассисаи таълимӣ сохта ба истифода дода шаванд. бо дастури ҳидоятҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, мактаби замонавӣ дар ҷамоати деҳоти Саразм, мактаби таҳсилоти миёнаи рақами 72 бо тарҳу намои замонавӣ сохта ба истифода дода шуд. синфхонаҳои иловагӣ ҳам қариб зиёда аз 40 адад мебошанд. дар давоми 2 соли охир дар деҳоти дурдасти шаҳр 2 адад маркази тиббӣ бунёду мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифт, ки дар боқимондаи он корҳо бо маром идома дорад. дар назар аст, ки дар доираи тадбирҳои ҷашнӣ ҳамчунин беморхона, таваллудхона, бунгоҳи тиббӣ ва дорухона бунёд гардида ва барои хизмати аҳолӣ пешниҳод карда шавад. инчунин дар назди тамоми муассисаҳои тиббӣ нуқтаҳои алоҳидаи хатнаи кӯдакон ташкил гардида ва аз 32 бунгоҳи тиббӣ 13 адад дар соли 2018, 8 адад дар соли 2019 ва 2 тои дигар дар соли 2020 бунёд ёфтааст. дар боқимондаи иншооти ин шабрӯзҳо кор бо маром идома дорад. дар соли 2020 мо 9 хонаи саломатие ки таъмирталаб буд, таъмирашро сар кардем ва сохтмони онҳо идома дорад. дар соли оянда мо 10 бунгоҳи тиббӣ ва 2 хонаи саломатиро ба нақша гирифтаем. айни ҳол 3 хонаи саломатие ки аз 9 ададе ки гуфтам ба итмом расида истодааст. кӯшиш мекунем ки дар рӯзҳои наздик онҳоро ба истифода диҳем. ҳамаи шаҳру деҳоти мо бо хизматрасонии тиббӣ фаро гирифта шудааст. маркази табобатӣ шифо аз ҷумлаи иншоотест, ки дар доираи чорабиниҳои идона бахшида ба 30-солагии истиқлолияти давлати ҷумҳурии Тоҷикистон бунёд гардида истодааст. ба ин васила ҳам шумораи кормандон зиёд мешавад ва ҳам имконот барои қабули ниёзмандон васеътар мегардад. бо назардошти имтиёзҳо аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон фароҳам гардида, ҳадаф аст, ки дар ин марказ барои мизоҷон хизматрасониҳои нав роҳандозӣ карда шавад.
در نظر است که به افتخار 30مین سالگرد استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان نوبت دوم مرکز طبی شفا به استفاده داده شود و نوبت دوم وقتی که به استفاده داده شد ما تجهیزات معاصر وارد می‌سازیم و این البته باز هم سطح و صفت خدمترسانی طبی را به اهالی بهتر می‌گرداند. خدمترسانی طبی به اهالی دسترستر می‌شود و باز جایهای نوی کاری پیدا می‌شوند. در حدود شهر پنجکند همچنین تا به امروز حمام، مرکزهای سودا، کاشانه حسن، مرکز خدمترسانی بنیاد گردیده در دیگر انشاءات کارها با مرام ادامه دارد. از 25 تالار ورزشی به نقشه گرفته شده تا امروز 2 تای آن بنیاد یافته و حالا در خدمت جوانان و نورسان قرار گرفته است. به همین شکل همچنین جهت ترغیب طرز حیات سالم 12 عدد میدانچه ورزشی بنیاد یافته تا تجلیل 30 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان این نشان داد و 25 تا رسانیده خواهد شد. در دوره نقشه بینی ها بخشیده به 30 سالگی استقلالیت جمهوری تاجیکستان در حدود شهر دهات پنجکند کارهای ساختمانی درس‌های ورزش با مرام ادامه دارند. تا تجلیل این سنه فرخنده درس‌های ورزش 25 انشاءات مورد بهره برداری قرار داده می‌شود که تا امروز علاقه و انشاءات آن ساخته به استفاده داده شد. انشاءات مذکور در جامعه دهات دیاری، جامعه دهات خلیفه حسن، جامعه دهات لوخ شریعتی، سرد، سوجینه و غیره می باشند. تا به امروز با عملی گشتن نقشه‌های جشنی در حدود شهر پنجکند نزدیک به 1000 جای نوی کاری تأسیس یافته است. در این برابر طبق تحلیل سالهای اخیر خدمت‌رسانی‌های گوناگون در منطقه و دیهه‌های دوردست به طرز چشمرس بهتر گردیده ده‌ها انشاءات نو و زمانوی مورد بهره برداری قرار گرفتند که این روند سیمای شهر را هم به کلی تغییر داده است. با دستگیری حکومت جمهوری تاجیکستان خصوصا نظارت بی‌واسطه رهبر دولت محترم امامعلی رحمان در باقی مانده انشاءات پیش بینی گشته کارها آلا با مرام ادامه داشته طبق نقشه همه آنها تا تجلیل 30 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان مورد بهره برداری قرار خواهند گرفت و ساکنان شهر پنجکند این جشن فرخنده ملی را چون دیگر ساکنان مملکت با دستاوردهای نمایان و ارزنده استقبال خواهند گرفت. بیننده های عزیز و گرامی چنین بودن خبر و گزارش هایی که تا این لحظه همکاران ما آماده نمودند و منظور شما نموده. برایتون بهترین خوشی زندگی را تمنا داریم.